Хуш омаден се нафар апа ака. Ассалому алайкум ва алайкум ассалом. Хуш омадед аки устод Калид. Ид муборак бошад акаҷон. Ҳозир ключ метум як дақиқа. Ҳозир ключ метум акаҷон. Ина бо хуш омадем. Хуш омадем бор дига ҳеҷ гап не акаҷон. Биён. Ина ключ ака. Саломат бошен шумодаам. Раҳмат акаҷон. Ссылка и каналтонро биёрен, дастгиритон кунам ака. Ссылка и канал биёрен, инамин чанд канал дошта бошам, ҳозир дастгиритон мекунам. 7 канала, 8 канала ҳозир дастгирӣ мекунам. Панҷ лайк. Салому дуруд ба шумо. Ва алайкум барсалом аки Хуршед. Хуш омадед акаҷон. Созен хубен. Идо муборак бошад бори дига ака. Брат, ма гӯшамро кашида дароз кардам. Ай дасти ҳамин ютуба. Чӣ ба ака устод Калид? Безор шудем ай ютуб. Зиндаду саломат бошед. Шумоам ҳамчунин аки Хуршед. Чо кардем? Созен хубен аки Хуршед. О, мега. Фаҳмо аки устод Калид. Аймара имрӯз гирифт инами 900 просмотр, 990 просмотр қити 9 соатам тоза кард ютуб. Ба подписчикам ҳам тоза кард камтар шуд. Ака Хуршед акаҷон қити канали Мақсуд салом ба ҳама. Ва алайкум барсалом. Хуш омадед аки Мақсуд. Хуш омадед ака. Ид муборак бошад. Ака Хуршед қити канали дигирит биё акаҷон. Як лайка, дизлайка мон ку. Иқа эфирмон зебита. 7 лайк гирен. Раҳмат акаи Мақсуд барои лайкҳо. Гузарен ай боло акаҷон. Хуш бошен, раҳмат. Саломат бошен акаи Мақсуд. Рости ҳамин одамони видео партофтагӣ хабар мегирам. Намеям била. Ҳо, рост мега акаи Хуршед. Инами рӯз чанд киса ай боло жалоба кардам. Инами я бандитка, дунёи армон, ба инами ки Мадина блог, Тахмина ТЖ, Маҳорат ТВ. Унамҳо мара хабар намегиранд. Не ки ман мерам хабарашон мегирам. Марьям китоби зиндагӣ. Бо чанд қиша аз ёд медонам, чанд мерам дастгиришон мекунам, лекин дастгирӣ намекунам ӯ. Ҳамин рӯз ахир гуфтум унумо апаи Марьям китоби зиндагӣ ман гуфтум шуморо дастгирӣ мекунам. Биен охи каналҳои морам хабар гирен, лайка, коммента монен гуфтум. Ва гуфтум баъди эфир. Э мурдум ай тамошора. Фаҳмо. Хуш омадем 7 нафар. Салом ва алайкум барсалом апаи Диловар, хуш омадем ай боло гузарен. Идо муборак бошад апаҷон бори дигар. Лайкай, дизлайкай монен ку. Брат номерои Биби Марьяма надоре. Акаи Устокилид, унамун Биби Марьям гуфтен, чанд қишид каналма хабар нагирифта. Эфирон пеш меомад, чанд қишид наомада. Инами 2 ҳафта мешавад, наомада эфирои ма. Алейкум салом. Апа хуш келабсиз мега акаи Устокилид. Хуш омадем апаҷон. Э бародаро, иқа бахилӣ ҳами ҳаққи худтонро як жвашка наметиҳанд. Як лайк монен, коммент мегӯянд. Апаи Диловар мон. Тамошо, лайк, коммент ҳамаша мондум. Чун мега. Иди ҳаматон муборак бародаро ва хоҳарон. Иди шумоам низ муборак апаҷон. Хуш омадем ҳамакиси 6 нафар. Биби Марьям умуман наметобад дар интернет. Маълшон нест ҳозир. Фаҳмо аки Устокилид. Барои ҳамиқа эфирои ман, эфирои мадам нестам. 2 ҳафта шид, инам хеле наомадеса эфирои ман. Ай дига эфирорам надидум чанд қишид. Ба инами апаи Аниса, апаи Фидои дил нестам, чанд қиши эфиром наомадестам. 2 рӯза, 3 рӯза нестам. Салом, салом бо лайк. Ва алайкум барсалом. Хуш омадин. Раҳмат барои лайкҳо. Идатон муборак бошад. 8 нафар хуш омадин. Идотон муборак бошад. Идотон муборак аз номи Шавқат Авезов. Иди шумоам акаи Шавқат хуш келабсиз ака. Хуш омадин. Аз шумо ҳам апа мегӯянд акаи Устокилид. Аз шумо ҳам апа. Дӯстон, кадоме каналҳои беҷоӣ дошта бошад, биён як лайк шапак кунед. Аз шумо ҳам акаи Мугамбо мега акаи Устокилид мо. Апаи Диловар гиҷо шиден апа? Акаи Шавқат механданд. Ҳаминҷо охи фаҳмо. Апаи Диловар ссылкаи болотонро гирен кур кунед. Салом ҳамиқа Диловар мегӯм намешави мардум ай давидна ай қапот. Апаи Ёсаминҷон ҳозир камтарак тоқат кунед. Ина ман ҳозир 3 канала, 4 канали нав дорам, ҳозир лайк мемонам. 3 канал ба фикрам дорам. Канали нав бикунед. Ҳозир медорам лайктон мемонам. Ёсамин чо кунед гуфтесам апаи Диловар. Карман пустой зато зерси золотой. Хуш омадин карман пустой. Ина кулиштон метем ака. Апай Диловар, ссылкаи болотонро гирем, удалить кунем, айса ссылка партем, ози дастгиритон мекунем апай. Апай Диловар механдам. Кадомеш ки шляпа дошта бошад, кулуш натебурад. А, фаҳмо, кулуштон мегирем агани. Акаи Усоклез шумоен да? Шумоена? Карман устои? Ҳо, акаи Карман, ба фикрам акаи устом. Ҳо, мегӯям акаи Усоклетмон. Апай Диловар, ина ман озу мебинам. Озу проверка мекунем. Ина апай Рамшода лайк монда будам. Мондагӣ инами апай Диловарда 113 лайк мондам апайҷон. Ай шлапи солои Николай шинохтум мега апай Ёсамин. Ина мондум апай Диловар лайк мондум. О, раҳмат. Аз номи Хуршед Носиров. Хай, ман рафтум. Боз биен акаи Хуршедҷон, раҳмат, миннатдорам ака. Боз биен. Ҳафт нафар хуш омадем апао акао. Ку иш қити мебинем апаи Диловара, қити апаи Ёсамин. Рӯзадори зур буд, танҳо як бор авқот мепухтам. Салом алейкум, Хуршед ТВ. Ва алейкум барсалом, хуш омадем, Хуршед ТВ. Иқити ҳастум. Хуш омадем, акаи Хуршед. Идо муборак шава, акаҷон. 8 нафар хуш омадем. 16 лайк, раҳмат барои лайкҳо. Дарди занакҳо дошта Карман мега апаи Ёсамин. Э канали бисёр, ки канали бисёр дора мега апаи Диловар. Кӯя даст бардора. Дӯстон, кадоме канали бисёр дошта бошад, даст бардоред, инами апаи Диловармон пурсидаистам. Ҳастум ё қити апаҷон. Раҳмат, шумодам муборак мега Хуршед акаи. Салом. Админка салом. Ва алейкум барсалом, хуш омадӣ админка. Унаму лайка, дизлайка монен ку, идотон муборак боша апао акао бори дигар. Хуш омадем админка. Нинг. Хуш бошем, идои Рамазон муборак. Ба шумо ҳам низ муборак, апаи админка, хуш омадед апаҷон. Унаму ссылка апаи админка, унаму ссылкаи закрепить будрои қиссаи навай будрои як дастгириш кунед, лайка, коммента монен ку. Иқити ҳастум. Админка обуна шен мега. Админка инами Ёсаминҷон обуна шен ҳатман мешавад. Ё қити ҳастум апаи Диловар. 20 лайк. Ассалому алейкум ҳаёт. Ассалому алейкум ҳаёт, байрам муборак bo'lsin ukam. Ва алейкум барсалом ака Иқбол, хуш келабсиз акаҷон. Баъд ссылкаҳои болорафтагитонро гирем, айсар монем, кур кунем болорафтагиша апао акаон, баъда соат кам метавад. Кадоми ссылкаи боло мерад, кулушо мегирам. Шумодам муборак Иқбол ТВ мегӯяд Диловар Амонов апаи. Раҳмат. Саломат бошед акаи Иқбол. Лайка, дизлайка монен ку. Иқбол ТВ нечита канал бор сизга? Ака Иқбол, нечта канал бор ака? Ёсаминҷон, Иқбол, Иқбол қандайсиз укам, yaxshimisiz? Диловар, ассалому алайкум, ҳаёт байрам муборак bo'lsin singlim мега. Bir канал бор мега, як канал доранд апаи Диловар. Ёш қити ҳастум. Панҷ канал бор, телефон бор. Ака биёен дастгиримон кунен, ака Иқбол, қити каналотон. Инами эфирда лайк монед, ба коммент монед, акаҷон. Ака Иқбол, админ ки подписаться кардам, бо лайку коммент марам хабар гирен. Жиду мега Хуршед ТВ. Ё қити ҳастум апи. Ина акаи Хуршед обуна шудум. Ин каналам қити нестум, обуна шудум. Инами се канал дигам қити лайк намондам апаи Диловарде. Ҳозир медарем лайк мемонем. Вечера тебе панҷ канал кушаман боло. Телефондан. А, фаҳмо акаи Иқбол, гап нест. Апаи Диловар киҷо шуден апа? Ина қити канали навом лайк мемонам ҳозир апаи Диловар. Хуршед обуна шудум, 12 лайк омад мегӯяд админка. Ина 166 лайк апаи Ёсаминда, 113 лайк апаи Диловарда. Гулои зебода 181 лайк. Апаи Наргиза 130 лайк. Бандит ки хай дар кор нест. Ина 102 лайк монде. Хонаи фурӯшида. Апаи Диловарҷон бахшиш, унаму як ссылкатон боло рафта. Гирен айсар монем боло рафта. Киши кур кунен. Бахшиш просто мета соат кам мета. Инами ссылкаҳои болотонро кур кунен. Бахшиш ҳаматон. Апаи админ ки ссылкаи закрепита хабар гирен, қиссаи нава, як видеои нав партофтум, ба фикрам дидагӣ нестен, коммент намонден. Админ ки ссылкаҳои болотонро гирен кур кунен, апаҷон, ссылкатон боло рафта, бахшиш. Инами ссылкаҳои болотонро гирен кур кунен, соат кам мета. Ина апаи Диловар қити канали навом лайк мемонам ҳозир апаҷон. Ина 20 лайк худи Беҳрӯза, 71 лайк апаи Рамшодда, 166 инами апаи Ёсаминда, 113 бу. Ина гулҳои зебо апаи Наргизда мондум. Диловар мен бунга обуна булум, сенгулум мега. Ина апаи Шарофат. Минус брат хабар гирен жиду мега. Гап нест, майли ман ҳастам шумода акаҷон. Агар видеои нав партофта бошем, ҳатман хабар мегирам. Админка апаҷон ссылкаи болотонро кур кунед, бахшиш. Вассалому алайкум мега Хуршедаки. Хуш омаден, 6 нафар апо ака. Ина 25 лайк. Ина акаи Иқбол, обуна шудум акаи Иқбол, қити канали навом. Админка бахшиш апаҷон, ссылкатонро гирен кур кунед, инами бо ссылкатон боло рафта. Як, ду ссылкаи дигартонро гирен кур кунед, бахшиш. Кадоми ссылкаош боло мерам, дастгириш намекунам. Рости гап, ссылкашон боло мерам, кур намекунам, дастгиришон намекунам қити каналҳои навом. Админка обуна булума олдино мегӯтукс. Ина апаи Диловар қити канали нав лайк мондум. Ина 72 лайк. Ина апаи гулҳои зебода, апаи Наргиза. Гап нест мега. Саломат бошед, акаи Хуршед, хуш омадед. Ку бинен айма боло рафта ё не? Ҳозир мебинам, акаҷон. Не, ай шумо боло нарафта. Гирифтем шумо кур кардем. Инами ссылкаи апаи Диловар боло рафта. Ва инами админка ду ссылкаи боло рафтагӣ. Инами акаи Иқболмонам ссылкаи боло рафта. Хуршед брат, чӣ хеле сози хубе мега акаи Хуршед. О, шумо ҳамномед? Хуб мен ҳама обуна буламан, акаи Иқбол мега. Хуршед, ассалому алайкум, ҳаёт байрам муборак bo'lsin ҳам гуфтесан, акаи Иқбол. Хуршед, хабар гирем, видеои нав партофтум. Акаи Хуршед, баъди эфир ҳатман хабартон мекунам, акаҷон. Ҳозир даром жалба мехӯрад барои мо. Ҳамном шукри худо созакӣ нағзакӣ мега акаи Хуршедмо. Ина акаи Иқбол обуна шудам, акаи Иқбол. Хуршед ТВ, шукрони Аллоҳи бузург нағз мегӯянд. Чо кардем дига Насрин кору ҳама соз гуфтесан, аки Хуршед. Хуршед обуна шав мега. Иқбол ака дӯстум мега, акаи Хуршед. 7 нафар хуш омадем. Хуш келабсиз, ака ва апаҳо. Акаи минус чанд канал дорӣ, Хуршед ТВ? Инами 7 ё ки 8 канал дорӣ, инами телефонумда. Дигароши қати як телефон 18 канал доштум, ӯ хайб шид. Хуршед раҳмат укам мега, акаи Иқбол. 7-8 канал дорум, акаи Ғамидил. Як кулиште гап нест, Ғамидил, ина кулишто метум. Бахшиш надидум, акаи Ғамидил. Хуш омаден. Салом ва алайкум барсалом. Хуш омаден. Ид муборак, Баноз. Ассалому алайкум барсалом, апаи Баноз, хуш омаден, апаҷон. Иқбол ака саломат бошед мега. Дӯстони, инами ссылкаи закрепида видеои навай будрои хабар гирен иқа. Админка будрои қиссаи навай гӯш кунен иқа, хабар гирен. 27 лайк. Раҳмат барои лайкҳо, апаи Баноз, хуш омаден бори дига. Идотон муборак бошад ба ҳама. Ака ба ҳамин канал омада подписаться кардагӣ ё не? Ҳастам ки дирӯз ба фикрам эфир омадем шудум ку қити канал нав. Дирӯз се канал нав кардум. Инами ссылкаи админка акаи Иқбол боло рафтагӣ буда. Видеои маро лайк монем мега. Будрои видеои инами Банозро лайк монем намекаса, будрои дастгириш кунем. Апаи Баноз, унами ссылкаи закрепида будрои як хабар гирем, апаҷон, қиссаи навай. Оли коммент мондум, ба фикрам хабар нагирифтем, апаи Баноз. Дӯстон, куҷо шудем, акаи Хуршед рафтем? Майли мега, майли хуб, апаи Баноз. Ҳастум ку ҳамном мега Хуршед. Инами бисёри касе хабар мегирад, не ки хабарро намегирад. Акаи Хуршед ранги инами акаи Хуршед веш намеяд, маро дастгирӣ мекунад. Баноз подписаться кардам болаи коммент, марам хабар гирен шудум мега. Апаи Баноз, будрои инами Хуршед ТВ-да обуна шавем, обуна шуда қити лайку комментош. Баноз обуна булдим, меҳмонга o'ting, обуна булдим, қутамон дӯстум мега. Баноз инами Иқбол 74-да обуна шавем, ба инами Хуршед ТВ-да обуна шавем, ҳар душон обуна шида. Хуршед ТВ шудум, ака мега Баноз. Хуршед ина шида, ака Хуршед ТВ инами апаи Банозмон шуда. Баноз ман лайк мондум мега акай Хуршед Носиров. Хуршед ин канали навтай мега. Акай Иқбол окей мега Баноз. Акай Иқбол ссылкаи болорафтикитон гирен кур кунен. Дӯстон ссылкаи болотон гирен ба айсар партоен болорафтикиши гирен кур кунен. Админка ба фикрам рафт, ключа мегирем. Омад боз медиҳем. Акай Хуршед мега канали асосим ҳамияй. Апай Банозҷон, бахшиш ссылкаи болотон гирен кур кунен апаҷон, соат кам метавонад, бахшиш ҳаматон. Ҳаракат кунед инами ссылкаотон боло нарава. Хуш омадед 8 нафар апао акао. Салом ба ҳама, иди Рамазон муборак. Ва алайкум барсалом апаи Райҳон, хуш келабсиз апаҷон. Рамазон муборак ба шумо. Баноз коммент намонден ку қити лайк мега. Апаи Баноз коммент намонде мега Хуршед ТВ қити лайк. Пачак мега Хуршед Носиров. Райҳон ассалому алайкум сингулум мега Иқбол акай. Алейк мега Хуршед акай. Хуш бошед админ созин иншоалло. Шукронаи Аллоҳ апаи Райҳон, худтон созин, саломатиё соз. Ва ассалому алайкум раҳмат шумода муборак шав мега акай Хуршед. Дӯстон ссылкаи болотонро баъд гирен кур кунед. Инами кадомо боло рафта ссылкашо мегирем кур мекунем. Иқбол ака ассалому алайкум, Рамазон хайрингиз муборак болсин. Ака то соати чанд эфир мекунӣ? Мара гуфтесен акай Хуршед? Инами 2 соата ё ки 3 соат. Райҳон раҳмат сингулум мега. Хуршед раҳмат гуфтесам апаи Райҳон. Инами 2 соата боз 3 соати дига эфир мекунам. Райҳон пачақ идгардак наомадӣ мега Хуршед. Ҳо мега Хуршед ТВ. Пачақ как ты идуд муборак мега апаи Райҳон. МС Беха салом ҳамад идоқти. Ва алайкум барсалом, хуш омадӣ МС Беха. Ба шумо муборак бошад. МС Беха. Ман шом мехонам бо алоқа дем окей мега. Майли акай Хуршедҷон боз биёен эфиро. Дар ҳаққи моам дуогӯ бошед акай Хуршед. 31 лайк салом алейк. Ва алайкум барсалом сердце. Хуш омадед акайҷон. Идо муборак бошад. Идо муборак бошад бародаро. Ба шумо ҳамчунин акайҷон хуш омадед. Пачақ все нормально сам как мега Хуршед. Созен хубен иншоалло, шукронаи Аллоҳ акайҷон, худтон созен, саломатиҳо соз, хонагиҳо ҳама соз ака. Майлаш хайр, дар паноҳи Худо бошед. Майли акай Хуршед боз биёен. Хуш бош мега. Саломат бошед акай сердце. Лайка дизлайка монен ку. Апао ака лайка дизлайк монен. Пачақ нормально спасибо мега. Шукри Аллоҳ бародарҷон, ҳамеша соз бошед акай сердце. Сердце салом алейкум. Сердце салом алейкум. Иди Рамазон муборак гуфтесам апаи Райҳон. Райҳон раҳмат гуфтесан. Райҳон раҳмат шумодам ид муборак гуфтесан сердце. Пачақ видишь я посмотри всех твои видео мега Хуршед. Сердце ассалому алейкум. Ҳаёт байрам муборак булсин укам гуфтесан акай Иқбол. Родной илтимо канали мода 214 подписчик намеса илтимо барато дастгирӣ кунем мега. МС Беха акаҷон бас ссылкаи болото кур кун, айса ссылка парто. Кадоме ссылка бисёр мепартояд болорафтигоша кур намекунад, ключа мегирам бахшиш. Сердце спасибо мега апаи Райҳон. Пачақ раҳмат гуфтеса апаи Райҳон. МС беха лайка, дизлайка мунку ака. Дӯстон, будро инами ссылкаи закрепита хабар гирен, қиссаи нава як дастгирӣ кунед. Кадоме надида будро дастгирӣ кунед. Иқбол раҳмат братам, шумода муборак. Шумода муборак гуфтеса сердце. Иқбол подписаться кун мега. МС беха ссылкаи болота кур кун ака. Як ссылкаи дига партуфти кулиштин мегирам, бахшиш ака. Баъда соат кам мета. Хуш омадем 10 нафар апао акаҳо. Райҳон пожалуйста мега сердце. Хуш омадем 10 нафар апао акаҳо. Идотон бори дигар муборак бошад. Даҳ нафар будро инами ссылкаи закрепита як хабар гирен ку апао акаҳо. Касе подписаться мекунад, ман ҳам мекунам мега беха. Будро якдигарро дастгирӣ кунед. Акаҳо апаҳо. Пачақ ты тоже посмотри, ладно мега Хуршед. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, камтар кор дорам, бо миём иншааллоҳ. Майли яке сердце, дар паноҳи Худо бошен, акаҷон боз биен. Худованд нигаҳбонтон бошад, яке сердце, боз биен акаҷон. Окей, пачақ мега Райҳон. Зинда бошӣ бародарҷон, саломат бошен яке сердце акаҷон. Ёсуман плюс мега. Ассалому алайкум Ёсуман, хуш омадин. Идон муборак бошад апаҷон, созен хубе иншааллоҳ. Привет всем. Ва алайкум привет, хуш омадин Ёсуман. Идон муборак бошад, ини ключ. Дӯстон, будро инами ссылкаи закрепит қиссаи нава канали худумда подписка будро иқа дастгирӣ кунед. Иқа результат соз бита. Се рӯз шуд, ягон просмотр иқа соз нагирифта. Дорогие друзья, если я подписываю, вы тоже подписывайтесь. Ёсуманҷон, хуш омадӣ апаҷон. Айболо гузарем. Хуршед Носиров привет гуфтеста. Хуш бошӣ, раҳмат. Идои ҳаматон муборак ба шумоам низ апа Ёсуманҷон. Хуш бошед апа. Гузарем айболо. Сердце дар паноҳи Аллоҳ мега. Ва алайкум салом Ёсаминҷон гуфтеста МС баха. Hello. Инами смайлика ягон чи парто инами наомадаги меҳмонда. Ман худам мебардам. Хай. Хай розаш падарка мекунем. Хай дига чӣ буд? Ёсуман раҳмат баха гуфтеста Ёсуман апай. Админ эфирга омад рафтам. Майли апай Райҳонҷон боз биен апай. МС беха 187 обуна булдум мега Иқбол аке. О, пачақ ты как надо понравился мне мега Хуршед. 9 нафар хуш омадем дӯстон. МС беха будро ссылкаи закрепит бародар хабар гирек. Морам иншааллоҳ дастгирӣ мекунем. Будро инами ссылкаи закрепит қиссаи нава як дастгирӣ кунед. Пачақ ссылка мо мега Райҳон. Беха аке Хуршед ссылката парто инами апаи Райҳон пурсидеста. Ина ҳамамонро табрик дора инами меҳмони нав. Ягон чӣ гӯем? Эй мардум, ки обуна мешавад бигем мега Ёсаминҷони очаш. Будро якдигаратон дастгирӣ кунед. Иҷо обунашавака ҳо апа Ёсуман ҳам чақчиқа ҳам обунашавак апа Ёсуманҷон. Фора ина подписчик ҷамъ мекунем, фора чақчақа мекунем апаҷон. Ина ссылкаи Хуршед апаи Райҳон. Илтимос барото дастгирӣ кунед, домуна 13 кас намерасад ба 2 соат мега. МС беха бародар ссылкаи болота кур кун акаҷон. Чанд ссылкаат боло рафта ина би. Ма 2 соат кам метам. Чӣ ба апаи Ёсуман қаҳр карден, апаҷон? Смайлики хеле рой карден. Қиссаи нав тамошо кунед, мегӯяд акаи Хуршед. Ҳо, будуно як дастгиримон кунед, апаи Ёсуман, МС Бехе. Будуно лайкай, дизлайкай монен ку. Ссылкаш закрепитай. Худоҳофиз бисем, мегӯяд. Худоҳофиз бисем. Майли, апаи Ёсуманҷон, боз биён, апаҷон. Куҷо рафтесен, апа? Э, пачақ, ман давно лайк мондам, мегӯяд апаи Райҳон. Хуршед подписаться кунем, мегӯяд МС Бехе. Апаи кор дорам. Майли, апаи Ёсуманҷон, боз биёен, апа. Мо саг надорем. Пачақ туда гап нест, зинда бош, зинда бод, пачақ, мегӯяд Хуршед. Хуш омадем, 5 нафар. Окей, мегӯяд Ёсуман. Окей, апаи Ёсуман. Майлаш, мегӯяд Райҳон. Апаи апаи Заки блог, апаи добрый день, куҷо шудам? Мондум лайк, ба худо, мегӯяд МС Бехе. Бехе шидӣ, мегӯяд акаи Хуршед. Бехе шидӣ, мегӯяд. Ссылка парто гуфтеса акаи Хуршед. Куҷо шудем, дӯстон, апао, акаҳо? Рафтем аме? Ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом, апаи Кошона, хуш омадем, апаҷон. Созин хубен, апа? Идо муборак бошад. Иди Рамазон омаду, моҳи Рамазон рафт. Сад шукр, ки ин омаду, сад ҳайф, ки он рафт. Идо муборак бошад ба шумо ҳамчунин, апаи Кошона, хуш омадем, апаҷон. Созин хубен? Будуно якдигарро дастгирӣ кунед, апо, акаҳо. Хуш омадем, 7 нафар. Бехе сообщениш наомада олӣ. Биё, мешам ҳатман. Окей, мегӯяд Хуршед. Вале сиси лайк мондум. Салом. Ва алайкум барсалом, апа. Вале хуш омадем, апаҷон. Бори дигар идо муборак бошад. Созин хубен, апаи Вале. Ина ключтон додум, апаи Вале. Вале апаҷон, нағзин созем, мегӯяд апаи Кошона. Хуршед салом, созӣ гуфтесам, апаи Вале. Акаи Хуршед, апаи Вале мо пурсидестон. Апаҷоном, созма, шумо соз нағз гуфтеса, акаи Хуршед. Шукронаи Аллоҳ мешавад хоҳарки гулум кошона хутон созен идотон муборак шавад гуфтесам апаи Валӣ. Мешавад додар гуфтесам апаи Валӣ. Ҳамеша соз бошанд апао акаҳо. Чо карден апаи Валӣ? Апаҷон чӣ гап апаҷоном чӣ гапо гуфтеса акаи Хуршед? Апаи кошонаи ҳунар киҷо шиден апа рафтен? Дӯсталарим ассалому алайкум. Хайр байрам муборак булсин. Раҳмат ака Иқбол аз шумо муборак бошад ака. Ина ҳамамонро табрик дорам ака Иқбол. Раҳмати калон апаҷон. Худованд муборак гардонад. Идҳои шумо ҳам муборак бошад апаҷон мегӯяд апаи Кошона. Додарҷон даводави ид. А фаҳмо апаи Валӣ. А беҳтарин гуфтеса акаи Хуршед. Раҳмат ҷонум гуфтесам апаи Валӣ. Ассалому алайкум. Иди фитр муборак дӯстонам. Акаи дӯстиқӣ ба шумо муборак бошад акаҷон. Созен хубен. Салому алайкум. Хуш омаден. Ай шумонам муборак гуфтесем апаи Валӣ. Хуш омадем панҷ нафар апа акаҳо. Дӯстон як лайка дизлайка монен ку инами эфирде. Акаи дӯстиқӣ чо карден ака? Раҳмат дӯстонам спасибо гуфтестан акаи дӯстиқӣ. Раҳмат дӯстон саломат бошанд акаи дӯстиқӣ. Хуш омаден ака. Апао акао киҷо шуден рафтен? Ҳеҷ чиз гаштем майда майда ҳаминҷо. Ҳаминҷо ҳозир гаштам. Фаҳмо акаи дӯстиқӣ. Наморам камтар пешаи кор омадем гуфтем яқа эфир кунем. Инами рӯз акаи дӯстиқӣ ютуб гирифт 990 просмотриша ба 9 соат мад гирифт тоза кард. Раҷон ман намози шома хондум. Майли акаи дӯстиқӣ акаҷон боз биёен ака. Хуш омадем бори дига дар паноҳи Худо бошем боз биёен акаҷон. Админ майлаш гап нест майли акаи дӯстиқӣ боз биёен акаҷон. Админ ин ютуб рӯзмон надод ҳа? Ҳо инаме хеле ютуб рӯзмон надодеста. Ку қатъи унаму соҳибаш гап занен акаи Хуршед. Бисёри бад ғам додеста. Ай ӯ тараф подписчик ҷамъ мекунӣ мегирад тоза мекунад. Ай иси соат ҷамъ мекунӣ қатъи просмотр мегирад тоза мекунад. Ҳама чиро мегирад тоза кардеста. Ҳозир подлис мекунам дар инстаграм баъд намоз мехонам. Майли акаи дӯстиқӣ миннатдорам акаҷон раҳмат. Боз биёен акаҷон. Чанд подписчик шуд акаи Хуршед? Вале 105 буд унам эфиртонде. Канал маҳкам накунад, ба умед каналро маҳкам накунад, ба умеди гап занем. Чӣ ба, акаи Хуршед? Чӣ ба каналтонро маҳкам мекунад? Эфир рафтеса буд чӣ? Ягон хел маҳкам намекунад, ака. 108. А, фаҳмо, акаи Хуршед. Ин канал қити эфирҳои Хитой намерена? Ку гав занем, апа, ко 4 нафар гиҷо шидем, гав занем ку. Охи ба сари соҳибаш гап занем агар. А, фаҳмо, акаи Хуршед. Ҳеҷ кор намекунад. Қадиш хушрӯ гап занем, хеле хушрӯ. 118 буд ин. А, фаҳмо, акаи Хуршед. Қадиш хушрӯ муомила кунед, ҳатман подписчикотонро зиёд мекунад ва соатонро ҷамъ мекунад, метавад якбора сумкоркунак мешавад каналтон. Хуршед ТВ, салом алейкум. Ман омадам, хуш омадем, акаи Хуршед. Ина ключтон медем, ака. Ключ додам, акаи Хуршед, гирен ключа. Ну бидуни айдигире дастгирӣ кунем. 6 нафар хуш омадем, апа, ака. Ку як дастгирӣ кунем, дӯстон гуфтеса. Гап дар ёфтани соҳибаш. А, фаҳмо, меём инами номерошо диём, акаи Хуршед. Ина ҳозир номерошо менависам. Ина номерош, ака, ҳозир менависам, акаи Хуршед Носиров. Хуш омадем, 7 нафар. Дар эфири оғози ман соз буд, ҳо, соз буд, акаи Хуршед. Ина акаи Хуршед номерош. Номерои киай мега? Номерои онаму соҳиби Ютуб, акаи Хуршед ТВ. Ин акаи Хуршед Носиров, ина номерош, занг занед, ҳатман мебардора, қатиш хушрӯ муомила кунед. Як шӯхи ина мехеле, акаи Хуршед. Тамом гудо куштадум, шод надошта. Баъд зангтон мезанад. Кай вақте унаму шод шуда сум партоб, зангтон мезанад, акаи Хуршед Носиров. Инамин смс рӯй кунед, ҳатман занг мезанад. Вақте сум партоб телефон дошта. Хуш омадем 7 нафар апо ака ку гав занем киҷо шудем? Чӣ ба ҳама хапа? Намедонам аке Хуршед ку гап занем, тамом шуду мега. Гап нест аке шиддат кунем, ҳатман занг мезанам. Аке Хуршед Носиров. 7 нафар хуш омадем. Ку гап занем, гиҷо шудем, чахшах кунем аке. Хуршед брат канал дигатон кор кардести мега аке Хуршед ТВ. Аке Хуршед канал дигартонам пеш бурдести аке Хуршед Носиров. Иду ҳамад муборак шуд. Ай шуморам аке Хуршед бори дигар. Хуршед Носиров киҷо шуден ака? Ростию просмотри соз гуфтам пеш барам 700 болош кардам бо 84 ёрдамчаи ҳозир. Салом брат, ва алейкум барсалом аке Беҳрӯз, хуш омаден ака. Идом муборак шава аке Беҳрӯз. Хуш омадем. Ростию просмотри соз дошт гуфтам пеш барам 700 болош кардам бо 80 шид ва ёрдамчаи ҳозир мега. Як има подлет кунем бардам. Аке Раимов хуш омаден. Салом алейкум, идом муборак шава. Ва салом алейк. Сози хуби Беҳрӯз брат мега Хуршед. Марҳамат ай шумоам аке муборак, сарбаланд бошен, хонаобод бошен аке Беҳрӯз. 37 лайк аке Раҳимов. Раҳмат барои лайкҳо. Аке Беҳрӯз бемалол боша як лайк монен аке Беҳрӯз. Аке Хуршед соза ки шумо созен иншоаллоҳ гуфтесан аке Беҳрӯз. Дӯстон лайк монен. Намефирдем майли ман рафтам бо миём. Майли аке Хуршед боз биён акаҷон. Дар паноҳи Худо бошен ака боз биён. Ку гап занем киҷо шудем 4 нафар. Шукронаи Аллоҳи бузург нағз гуфтесан аке Хуршед ТВ. Хуш омадем 5 нафар. Чӣ ба ҳама хаб кадай? Сухан фақат гап нест, яке Хуршед, миннатдорам акаҷон, раҳмат. Куҷо шудем, апа, акао рафтем? Хуш омадед 4 нафар. Оҳо, салом алейкум бек. Дурустед медоки? Шоҳзамон тиҷи, салом алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадед ака Шоҳзамон тиҷи. Хуш омадед ака. Идом шукронаи Аллоҳ ака Шоҳзамон, ай шуморо идо қите ака. Идо муборак бошад. Шукронаи Аллоҳ акаҷон, ай шумо пурсем. Худтон созен, саломатиҳо соз. Раҳмат додарҷон. Саломат бошед ака Шоҳзамон. Ай шумо муборак. Раҳмат ака Шоҳзамон. Чокидан ака, саломатиҳо соз, хуб ҳама? Як дастгирӣ кунед ҳамин канали моро мега акаи Шоҳзамон. Будрун якдигаре дастгирӣ кунед. Хуршед ТВ ссылка парта мега акаи Шоҳзамон, ссылкатонро парта. Ин акаи Хуршед ҳозир обуна мешавад, шумо мешавед. Гап нест ҳозир мега. Ина як ссылкатон бас ака Шоҳзамон, ина обуна мешавад. Акаи Хуршед будрен дастгирӣ кунед. Бигир ина бирад мега. Боз салом алейкум, боз боз салом алейкум. Ва алейкум барсалом, хуш омадем боз боз. Идо муборак бошад акаҷон. Хуш омадем. Гап нест, нозу мешум. Хуш бошӣ, раҳмат, саломат бошем боз боз акаҷон. Шудум акаи Шоҳсамон. Шоҳсамон подписать кардам бо лайку коммент. Марам хабар гирен шуду. Акаи Шоҳсамон будро инами Хуршед ТВ-да обуна шавед, лайку коммент монед. Идо муборак шавад ҳамада. Ба шумоам ҳамчунин акаи боз. Гап нест додарҷони мани. Гап нест, саломат бошед акаи Шоҳсамон. Ина будрои дӯстон даст кунед. Раҳмат, шумодан муборак шавад. Мегӯям акаи Хуршед. 39 лайк. Раҳмат барои лайкҳо боз боз акаҷон. Ключ гап нест, ина ключтон додам ака. Гирен ключи акаи боз. Ина дӯстон якдигартон дастгирӣ кунед. Баъд ссылкаҳои болотон гирен кур кунед, айсар ссылка партоед. Ключи гирен акаи боз. Ман ҳоле рафта будам. Ман соати соати якан рафта будам. Бачаҳо чун марам шудум мега Шоҳсамон акай. Ина шидан акай Хуршед акай Шоҳсамон. Минус як закрепить накардӣ. Майли акай Хуршед закрепить мекунем. Ина закрепить кардам, ссылка напартоем ака. Як ссылкатон кур кунед акай Хуршед, ина закрепить кардам. Як ҷон ташаккур ака мега акай Хуршед, саломат бошед ака. Акай боз ссылка партов ку ака бинем. Обуна набошем, обуна шавем. Агар акай боз мада обуна набошем, обуна шавем инами канал қити. Ами канали марам як закрепить кун додарҷон. Майли акаҷон, ба навбат ина закрепить мекунам акаи Шоҳсамон. Ина камтар акаи Хуршед беста. Камтар акаи Хуршед беста закрепить ба ай шуморо ака. Баъд акаи Хуршед шуморо закрепить мекунам ссылкатонро. Боз акай обуна набошем, обуна шавед. Гап нест додарҷон, саломат бошед. Обуна шавед, ҳамин ссылкада ба ҳар ду канал мешавам мега боз. Будроин якдигарро дастгирӣ кунед. Ин ҳамин бозто обуна шавед, қити ду канал обуна мешида. Будроин якдигарро дастгирӣ кунед. Акаи Шаҳбоз, салом алейкум акаи Шаҳбоз, ҳозир хубен? Ятимони бепадару беарӯс. Салом ва алейкум барсалом, хуш омадед ятимони беарӯс. Идо муборак шавад ака. Акаи Шаҳбоз, ҳозир хубен? Идо муборак шавад акаи Шаҳбоз, акаи Маҳмудулло. Шудум брат, боз Шаҳбоз навиштика шудум мега. Акаи Шаҳбоз будро инами Шоҳсамонда обуна шавед, обуна шида. Якдигарро дастгирӣ кунед апо ака. Боз подписать кардам бо лайку коммент. Марам хабар гирен шиду мега. Акаи Хуршед будро инами Хуршед Акаи Шаҳбоз будро инами Хуршед ТВ обуна шавем, баъд Шоҳзамон обуна шавем. Гап нест, шавем, ман ҳарду канал қитӣ мешавам, мега акаи боз. Кадоме обуна мешавад, ма то охира қитишу, мега акаи Шоҳзамон. Якдигаре дастгирӣ кунем, то охира бестем. Хуршед брат шудум аз номи Раҳимов 03. Акаи Хуршед ина обуна шуданд, акаи Раҳимов. Манам то охирша қитишу, мега акаи Хуршед. Акаи Раҳимов, хуш омадем бори дигар, акаҷон, лайк монед инами эфирда. Хуршед шудумуд брат 2029. Як ҷон ташаккур, ака, мега акаи Хуршед. Як ҷон ташаккур, ака, мега. Ба Раҳимов 03 давно шудигим, ба ишам шудум, мега Раҳимов. Гап нест, акаи Раҳимов, як лайк монед. Саломат бошӣ, брат, гуфтесам, акаи Хуршед. Ҳо, Шоҳзамон, мон ссылката, мега. Акаи Шоҳзамон, ссылкаи каналтонда партои инами акаи боз обуна мешавам. Хуршед, чанд канал дорӣ, мега акаи Раҳимов. Мешавад, додар, худут сози хуби, идод муборак бошад шумодам. Раҳмат. Раҳмат, ака. Салом алейкум, барсалом, акаи ятимон, хуш омадед. Лайкҳоро мезанем, ай боло мегузарем, ака. Ҳама киса созен, шукронаи Аллоҳ, акаи ятимон. Худтон созен, саломатиҳо соз, идо муборак шавад. Шоҳзамон 252 шидум шидум, мега Раҳимов. Шоҳзамон 253. Хуршед ТВ ду канал, мега акаи. Биён, дӯстон, қити каналотон биён, якдигаратон дастгирӣ кунед, инами эфирдам лайк монед. Раҳимов, коммент намонден ку, қити лайк, мега Хуршед ТВ. 40 лайк, ятимони Беларус, раҳмат, акаи ятимон, барои лайкҳо. Хуршедҷон, ҳозир мемонам, гуфтесам, акаи Раҳимов. Ку дӯстон, якдигаре дастгирӣ кунед, қити каналҳои ба ҷоятон биён, инами эфирдам лайк монед. Акаи Шаҳбоз, акаи Раҳимов то обуна шавем. Чӣ гап нест, ягон арӯс? Арӯс нест, акаи ятимони беарӯс. Инами никта алиш ку, ба арӯс пайдо мекунӣ. Инами никут безеба ятимони беарӯс мондай. Комменташам мондум. Ҳашт кати брат Раҳимов мега. Не, нест арӯс, мега Хуршед ТВ. Охи ай куҷо ай, акаи ятимони беарӯс? Арӯс ай куҷо ай? Раҳимов брат, ма туда ба 17 канал шудагим, брат, мега боз. Боз инами боз акаи Шаҳбоз ай. Шоҳзамон, раҳмат, мега акаи Раҳимов. Хуш омадем, дӯстон, 6 нафар. Бори дигар идотон муборак шавад. Боз нашинохтам. Акаи Хуршед, акаи Шаҳбоз, акаи Раҳимов. Боз акаи Шаҳбоз. Салом алейкум, ва алейкум барсалом, акаи Бахай. Хуш омадем, созен, хубен. Идо муборак шавад, акаи Бахайҷон. Шоҳзамон Хуршед коммент монед, мега. Акаи Шоҳзамон, акаи Хуршед будро инами бозта коммент монед. Шаҳбоз сози хубе, мега акаи Раҳимов. Боз мада обуна шав, мега ятимони беарӯс. Боз брат, модам ба 17 канал обуна шавед, моям дастгирӣ мекунем, иншоалло то охира, мега Хуршед ТВ. Меша, раҳмат, брат, худут созӣ, мега акаи боз. Бахиҷон, созен, хубен ҳама касе, иншоалло. Шукронаи Аллоҳ, акаи Бахиҷон, худтон созен. Иди Фитр муборак бошад, дӯстони азиз. Ба шумо муборак бошад, акаи Бахиҷон. Боз боз алейкум салом, братун, мега. Бахиҷон Худованд нигаҳбонтон боша. Шумо аки Бахиҷон куҷо мерен? Ака мерен? Раҳмат бурад ба шуморо муборак боша мега боз. Боз як ссылката парто бурад мега. Акай Хуршед пурсидесан ссылкатон, акай Шаҳбоз ссылкатонро партоен. Чӣ гап мега? Ҳеҷ апаҷон инами чақчақ дарем. Апай Диловар хуш омадем. Ятимони бепадар лайк рафтен куҷо мерен акай ятимон бесен чақчақ кунем. Зинда бошӣ ба ҳама саломатӣ хоҳонам бародаро. Инами хел дастгирӣ кунем якдигармон хеле хуб мешавад. Мо тоҷикон метавонем мисли дигаро. Ҳо акай Шаҳбоз, акай Шоҳсамон метавонем. Чӣ бинӣ акаҷон? Акай ятимон механдад. Кадоме подписаться кунад бо лайку коммент ҷошти хабараш мегирем мега акай Хуршед. Будурен якдигартон дастгирӣ кунед. Диловар шинос мешем мега ятимони беарӯз. Шоҳсамон чанд канал дорӣ? Мега акай Раҳимов. Шоҳсамон марам дастгирӣ намекунӣ мега апай Диловар. Акай Шоҳсамон инами апай Диловар Амонов ҳозир як ссылка мемонад. Будурен як лайк монед таги комментшонда акай Шоҳсамон. Ятимон мега апай Диловармон. Хуршед ман шудумуд ба ҳамин канал мега боз. Ятимон механда. Боз лайку коммент мондум мега Хуршед ТВ. Шоҳсамон ку ссылкат закрепить кунам баъд инами ба очурат дастгиритон мекунам. Закрепить мекунам. 8 нафар хуш омадед апо ако. Идотон муборак боша. Хуршед 16 лайка мондум мега акай Раҳимов. Шоҳсамон ссылката парто закрепить кунам баъд аякай баъд акай боз закрепить мекунам. Мана дароин рафтест мега. Акай Шоҳсамон ссылкаи каналтонро партоем ба инами апай Диловарда таги комментшонда як лайк монед. Ҳамаша мекунам мега Шоҳсамон. Дӯстон ҳамакиса будура инами Диловар Амонов таги комментшонда як лайк монед конкурс рафтестай. Гап нест Хуршед ӯ канал қатъиян мешавам мега боз. Ҳамаша мекунам мега Шоҳсамон. Гап нест ака. Диловар шинос мешавем дӯст мега ятимон. Апай Диловар инами ятимони беарӯз шуморо пурсидаест чанд бора. Ятимон кӣ ту мега апай Диловар. Акай ятимон кӣ нашинохтем рости гап. Минус ода баъдтар меом. Майли акай Раҳимов акаҷон хуш омадед. Дар паноҳи Худо бошем боз биёед акаҷон. Боз лайку коммент намондед ку мега Хуршед ТВ. Ҳатман мемонанд. Акай Хуршед нигарон набошед, ҳатман мемонанд. Ку дӯстон гап занед чақчақ кунем апаҳо акаҳо. Ина будурен якдигарро дастгирӣ кунем. Шидум Диловар Амон, Диловар Амонов бурад. Не акай Шоҳсамон обуна нашавед. Будурен таги комментаришонда як лайк монед конкурс рафтестай. Акай боз дурен як дастгирӣ кунед комменти мада лайк монед савоб мегирем мега. Диловар Амонов раҳмат ака мега. Будурен якдигартон дастгирӣ кунед апаҳо акаҳо. Диловар шинос мешавем дӯст мучак мега ятимон. Акай ятимон ношукрид. Бе обуна намешавад лайки холӣ қабул нест. Бе обуна мешавад лайки холӣ қабул нест мега. Холиган Берӯз хуш омадед акаҷон салом алейкум. Бори дигар идтон муборак боша. Лайк монед комменти обуна неки қати комментаришам кардум мега Шоҳсамон. Диловар ссылката парто лайк монум дар комментут мега. Апай Диловар ссылкатонро партоен инами акай Хуршед мо ҳозир лайк мемонам медроям. Хуршед ТВ инами ссылкаи Хулиган Беҳрӯз будро ҳамуай ба фикрам. Ина мегирем ай Шоҳсамонро закрепить мекунем баъди ӯ апай Диловари ссылкашонро закрепить мекунем. Ина Шоҳзамон ака закрепить кардум. Гап нест, додарҷон, зинда бошӣ, саломат бошӣ, акаи Шоҳзамон. Хуш омадем 7 нафар бори дига. Раҳмат, ака, миннатдор гуфтесам, апаи Диловар. Саломат бошем, апаҷон. Ятимон лайк мега. 8 нафар хуш омадем, апо, акао. Ай боло гузарем. Ятимон шумо акаи Беҳрӯз а мега. Ятимон шумо Беҳрӯзен? Не, ба фикрам. Ин бародаро обуна шудем то охири бесам бо хуб мешавад. Ҳо, акаи Шоҳзамон, инами то охири якдигарро дастгирӣ кунӣ хуб ай. Диловар 113 лайк мондум, коммент навистум. Шумо як хабар гирен шудум мега. Апаи Диловар будрон инами Хуршед ТВ-да обуна шавед, лайк монда қити коммент. Якдигарро дастгирӣ кунем, апо, акао. Шоҳзамон лайк шумо кунӣ мега. Камтар пас пайдо мешавад, апаи Диловар, мумкин Ютуб камтар пас нишон диҳад унаму лайкҳоро. Шудум Шоҳзамон мегӯяд апаи Диловар. Ами канали мадам коммент бинависем мега. Будрон дӯстон ссылкаи закрепитан хабар гирен, ҳатман хабартон мегирад акаи Шоҳзамон. Морам хабар гирен Диловар мега Хуршед ТВ. Минус эфири ман ами акаҷон худум эфир дорум ку Шаҳбоз обуна шидӣ мега. Шоҳзамон обуна шидӣ мега акаи Шаҳбоз. Хуршед шудам обуна ку мега Диловар апе. Ҳо мега акаи Шоҳзамон. Диловар зиқ кардӣ мега ятимон. Шудум ку бугӯ мега Шоҳзамон. Будрон ссылкаи закрепитан хабар гирен, ҳатман хабар мегиранд. Шӯхӣ кардум, ман дар болои эфири ту эфир намекунам. Гап нест акаи Хуршед. Инамин ман эфир мекунам, кай вақте шумо эфир карда шидем, эфирта куш, ман эфир мекунам. Ман рости гап эфирро мекушам, акаи Хуршед. Бе ягон хафагӣ инами кай эфир кардини шидем, ман эфир дорум, гӯен эфирта куш, ман эфир мекунам, ман мегирам эфирро мекушам, эфири шумо мерем, агар кор надошта бошам. Ятимон ман намешиносам шуморо, паноҳтон ба Худо мега. Диловар лайку коммент намонде мега Хуршед ТВ. Апаи Диловар куҷо мерем, апаҷон, бесен чахчах кунем охе. Хуш омадем 7 нафар. Диловар хай мега, хуш бошӣ ака мега Хуршед ТВ. Не ман гоҳ гоҳе аку а фаҳмо акаи Хуршед, не агар не гӯем ка эфир кардини шидем, ман эфир дошта бошам мекушам ака. Тоғрияй ҳамаш. Апаҷони ман Диловар мега ятимон. Хуш омадем 8 нафар. Ман рафтанум нестум оли, а бесен апаи Диловар. Ку гав зани 7 нафар апо акао. Апаи Добрый день, апаи Закиблок куҷо шуда бошам имрӯз эфир наомаданд. Ятимон раҳмат, аммо шинос накарди худта мега. Шоҳзамон, идатон муборак, аз шумо муборак, дӯстон, идотон муборак боша. Эфири худут маъқули бада. Гап нест, аки Хуршед. Миннат дорам, акаҷон, барои суханҳои хуб. Акаи ятимон, худтонро шинос накардем, мега апаи Диловар. Шаҳбоз, ссылката парто, брат, мега акаи Хуршед. Акаи Шаҳбоз, ссылкатонро партоен, ҳамин ҷоен, ака. Ку дӯстон гап занед, чӣ бояд ҳафт нафар хапен, акаҳо, апаҳо. Ягон одами нав омад? Не, наомада, ҳозир мумкин биё, акаи Хуршед. Инами имрӯз бояд апаи Закибулло қити апаи Добридин меомаданд, лекин наомаданд эфир. Амиҷем ку, бародар, мега акаи Шоҳзамон. Хобанд чӣ, мега Хуршед? Намедонам, акаи Хуршед, мумкин кор дошта бошанд. Ҳашт нафар, хуш омадед ҳама касе, апаҳо, акаҳо. Мумкин, мега аки Шаҳбоз. Инаме хеле. Инаме чанд қишид, апаи Фидои дил, Аниса Тиҷӣ наомадеса, Марьям, Биби Марьям, Мадина Блог во нестанд эфиро. Наомадесанд эфирои ман. Шоҳзамон салом, мега. Хуршед Носиров, Шоҳзамон салом гуфтеса. Кадоме канали маро ҳазор мекунам, ман лубои хел репоша сводка мекунам, мега. Саломат бошед ҳаматон. Шоҳзамон, брат, ҳозир бесак бинум, ки қити каналҳои дигари ма ҳастам. Ваалейкум салом, Хуршед брат, мега акаи Шоҳзамон. Холиган Беҳрӯз, подписаться кунед, хабар гирен, жуду, мега Хуршед. Мо репер нестем охи, мега акаи Хуршед мо. Акаи Хуршед, унамон ватсапи мада нависен, акаи Шоҳзамон, гаптон дорам. Шоҳзамон созӣ, мега акаи Хуршед. Акаи Шоҳзамон, ватсапи мада нависен, номерои мара дорен? Ватсапи мада нависен, камтар кордон дорам. Ассалому алайкум, 255 шид буша турам мада дӯстон, мега. Хуш омаден. Акаи Шоҳзамон, будр меша, шукр, раҳмат, мега Шоҳзамон. Акаи Шоҳзамон, будро инами дӯсти ҳақида обуна шавед, 255 обуна шудан, акаи дӯсти ҳақиқӣ. Шоири майзадай, аму не, акаҷон, номи ман чӣ буд, рости гап худум намедонам. Ини номерамо мепартом, нависен, акаи Шоҳзамон, ёки номеритонро партоем, ман худум менависам ватсапда. Ба фикрам, номи ман як лаҳза буд, ватсапда як лаҳза нависагиюм. Ассалому алайкум, Шоҳзамон Тиҷӣ, 255 шудум бошад дуромада дӯстон, мега. Акаи Шоҳзамон, будро инами акаи дӯсти ҳақида обуна шавен, обуна шудам 255 қити зангулу лайкаш. Обуна шавен, мешам то охира, Шоҳзамон, мега. Ӯ дӯсти ҳақида обуна шудагиюм ку, мега акаи Шоҳзамон. Акаи дӯсти ҳақиқӣ, инами Шоҳзамон шумода обуна шудагӣ. Якдигарро дастгирӣ кунем, апаҳо, акаҳо. Ира шидагием, бародар, гап нест, акаи Шоҳзамон, шидагӣ бошен, шид. Дӯстон, ҳозир қити каналҳои дигарӣ меём, як бор мебинам, ҳастум, набошум, обуна мешавам. Бесен яқе. Дӯсти яқе дуро комменти меода, лайк мон мега, апай Диловар. Дӯстон, ҳозир ман қити дига каналҳо меём, хабартон мегирам. Агар обуна набошум, обуна мешавам. 4 моҳ пеш шуда будум, ин бародар дӯсти яқеда барандаи хуба мега. Дӯсти яқе раҳмат дӯстам гуфтестанд. Ини ай каналҳои навом сар мекунем. Ҳозир мебинам, обуна набошум, мешавам. Акаи дӯсти яқеда ҳастем. Хуршед ТВ, акаҷон, шидум, ина набудум, обуна шудум, акаи Хуршед ТВ. Ина ссылкаи закрепита хабар мекунем. Ина 255 шудум, акаи Шоҳзамон, бинен. Обуна набудум, обуна шудум, ака. Акаи Хуршедда ҳастем, акаи дӯсти яқеда ҳастем. Покида нестем, ҳозир қити канали дигарӣ меём. Ина акаи Хуршед, акаи Шоҳзамон обуна шудум. Ина акаи Хуршед ТВ обуна шудум, ака. Дӯстон, куҷо шуден, рафтен? Ина 257 шудум, акаи Шоҳзамон. Марам боша, охи ҳамаш қити мо то охира қатитонем ку, бародарҷонон мега. Ина шидестам, акаи Шоҳзамон, нигарон набоша, ина обуна шидестам. Шоҳзамон 256 бишем мега. Шоҳзамон Хуршед Носировда обуна шем, шидай обуна. Ина марам шидестам, акаи Шоҳзамон, қити каналом. Ин ҳозир мебинем, кадом еда обуна нестем, мешем. Ина 250 шудем, акаи Шоҳзамон. Акаи Хуршедда ҳастем. Ку дӯстон, куҷо шудем, хе чахчах кунем. Ина акаи Хуршед ТВ обуна шудем, ака. Ссылкаи закрепида ҳастем. Инамин рекордам обуна шудем. Ку дӯстон, чахчах кунем, куҷо шудем, рафтем? Ҳозир мебинем, кадом еда нестем, каналҳо қити обунаш мешем ҳатман. Ҳаму ҳо ҳамушам ай худум ай гап нест, акаи Шоҳзамон, мешем обуна. Ҳастем, акаи Хуршед, акаи Хуршед ТВ, ина обуна шудем, акаи Хуршед ТВ. Ятимони бепадар механд, ака. Хуш омадӣ, ятимон, акаҷон. Ина Шоҳзамон ТЖ 259 шудум. Иништам обуна шудем. Шудум, Хуршед брат мега Шоҳзамон. Як ҷон ташаккур, акаи Минус, саломат бошен, акаҷон. Миннатдорам барои дастгириҳотон. Ҳозир ҳама каналам қити хабартон мегирам. 7 нафар хуш омадем, апо, акаҳо. Ай боло гузарен. Ку гав занен. Ин қити ҳастум. Ина акаи Хуршедӣ 2300 шид, муборак шава, акаҷон. Шоҳзамон 260 шидем, ака. То охира бошен, ҳастум, Шоҳзамон мега. 42 лайк, салом ба ҳама дӯстон. Иди саиди фитр муборак. Хуш омадем, бобоҷон. Ба шумо ҳам муборак бошад, акаҷон. Ай боло гузарем, ҳозир кулиштон метавем, акаи бобоҷон. Ҳозир як дақиқа. 9 нафар хуш омадем ҳамакиса. Ва ассалому алайкум, ва ассалому алайкум, раҳмат, шумодам муборак шава мега акаи Хуршед. Ҳозир ман инами бобоҷонда кулиштум, бо дастгиртон мекунам, акаҳо, апаҳо. Алейк мега Хуршед Носиров. Ина кулуч бобоҷон Мансур, Салом алейк, иди саиди фитр муборак. Муборак дӯстон мега акаи Мансур. Ба шумо ҳам мега Хуршед Носиров. Хуш омадем 7 нафар. Мард як слова дорам. Гуфтам то охира ҳастам, значит ки то охира хатитонам бародаро. Ҳо туғри акаи Шоҳзамон. Кулича гирен акаи Бобоҷон. 8 нафар хуш омадем. Ин акаи Шоҳзамонда ҳастем ин канал қити. Ин канали дигарида обуна шудем. Акаи Хуршед ТВ-ро дастгирӣ мекунем. Ин акаи Хуршед ТВ обуна шудем акаҷон. Саломат бошӣ Шоҳзамон мега Хуршед ТВ. Инҳода ҳастем. Акаи Хуршеде мебинем. Ҳастем акаи Хуршеде. Ку як дастгирӣ кунем дӯстон. Канали моро пешки раҳмат мега Бобоҷон. Ина Бобоҷон меди шудум обуна. Гап нест Хуршед брат мега акаи Шоҳзамон. Акаи Мансур ки ҷо шуден ака ссилкатонро партоен қити нуми се канали навум обуна шавум. Ина Бобоҷон меди обуна шудум. Ина 261 шудум акаи Шоҳзамон. Ина иштам обуна шудем. Бобоҷон меди дастем Хуршед ТВ-ро мебинем. Хуршед ТВ обуна шудум. Бобоҷон брат ҳозир обуна мешавам мега акаи Шоҳзамон. Ина ишқити мебинем. Ина акаи Шоҳзамонда ҳастем ин канали дигаришонда обуна шудем. Бобоҷон хабар гирифтум бо лайку коммент морам хабар гирин шудум мега. Бобоҷон будро инами Шоҳзамон ссилкаи закрепитай обуна шавем ба Хуршед ТВ-да обуна шавем. Салом алейк ва алейкум барсалом Алқонун хуш омаден. Идо муборак шава акаҷон. Хуш омаден. Алқонун ссилкаи каналтонро партоен хабартон мегирам акаҷон. Ссилкаи канал партоен. Хуршед ҳа? Акаи Хуршед и канал қити нестм шумо да обуна шудум акаҷон. Бобоҷон бо коммент шудум мега. Будроин Бобоҷон инами Шоҳзамонда обуна шавем қити лайку комментуш. Алқонун ссилка напартоен акаҷон бисёр. Ссилкаи боло рафтагитонро кур кунем вада соат кам мета. Баъд ссилкаи каналтонро биёрен дастгиритон кунам Алқонун. Салом алейк обуна шавен мешавам мега Алқонун. Будроин якдигарро дастгирӣ кунем. Ссилкаи болотонро гирен кур кунем ба. Ина акаи Шоҳзамонда ҳастем. Брат ина ман мешавам мега Шоҳзамон. Будроин якдигартон дастгирӣ кунед. Акаи Хуршед ссилка ку? Ссилкаи канал. Будроин обуна шавен обуна мешавам мега Алқонун. Будроин якдигарро дастгирӣ кунед. Алқонун ссилкаи боло рафтагитонро акаҷон кур кунем бахшиш. Баъда соат кам мета. Инами ягон кори қиндиш нест як ссилка удалить кардан. Ин акаи Хуршед набудум обуна шудам акаҷон бахшиш. Акаи Шоҳзамонда ҳастем. Ин ошқити мебинем. Дӯстон кадоме каналҳои ба ҷой дорад бием марам дастгирӣ кунем марам дастгиритон мекунам. Ина шудум. Акаи Хуршед ТВ-ро мебинем. Акаи Хуршед ТВ ин қитиам набудум обуна шудам акаҷон. Алқонун брат шудум 95. Мансур ТВ раҳмат админ саломат бошен акаи Хуршед. Алқонун акаҷон ссилкаҳои болотонро гирен кур кунед охир кори қиин нестай. Инами як ссылкаро кур кардан кори қиин надорад, акаҷон. Просто соат кам медиҳад. Ҳозир як дақиқа, як дақиқа, дӯстон, бахшиш. Ҳозир як дақиқа. Хуш омадем, 5 нафар. Аке Мансурҷон, ҳозир хабаратон мегирам. Бахшиш, ака, як дақиқа, ҳозир хабар мегирам. Қати се канал набум. Хуш омадем, 6 нафар, апо, ака. Аке Мансур, ина канал дигарим қити шудум обуна, акаҷон. 20 лайк. 44 лайк. Раҳмат барои лайкҳо, акаҷон. Миннатдорам. Аке Шоҳсомонда ҳастем, канали дигаришонда обуна шудем. Алқонун хабар гирифтум бо лайку коммент. Морам хабар гирем шуду. Раҳмат, дӯстон, саломат бошед, акаҷон. Алқонун, инами Хуршед ТВда обуна шавем. Будрои айдигаратон дастгирӣ кунед. Ина акаи Хуршед ТВ обуна шудам, акаҷон. Вокида нестем инҷа. Хуш омадем, 7 нафар, апо, акаҳо. Лайкҳоро мезанем, ай боло мегузарем. Қонун, ман туда обуна ҳастам, хеле шид мега. Акаи Хуршед. Ҳозир мебинам, каналам қити набошам, обуна мешавам. 8 нафар, хуш омадем. Ина Шоҳсамон 261 шудум, 62 шудум. Ина ин каналдам шудем. Хуршед ТВро по-братски ман обуна шудагим, мега Алқонун. Фаҳмо. Алқонун. Акаи Мансурро мебинем ҳозир. Ина 21 лайк, обуна шудум. Ман пулаки лайк мемонам, мега. Гап нест, Алқонун. Акаи Хуршед ТВ, ина обунатон шудам, ака. То охири бишин ҳастум, бародарон, мега. Ҳо, рост, акаи Хуршед инами ҳамаро дастгирӣ мекунад то охире. Шидем ин канал қити. Ин закрепита хабар мегирем. Ҳастем. Ин ҳозир канали нав қити хабар мегирем. То охири бишин марам ҳастум, мега. То охири, дӯстон, якдигаратон дастгирӣ кунед. А Хуршед ТВ обуна шудум, то мега. Хуршед ТВ будрои инами акаи Мансурда обуна шавем. Иншоалло то охири дастгирӣ мекунем якдигарро. Ҳо, якдигарро дастгирӣ мекунем. Инами якдигармонро дастгирӣ накунем, моро ягон блогери пешрафта дастгирӣ мо намекунад. Ина Шоҳсамонда ҳастем, ин каналда шудем. Акаи Хуршед, иншоалло, мега Шоҳсамон. Ҳо, акаи Шоҳсамон, иншоалло якдигарро дастгирӣ мекунем. Акаи Мансур, ссылкаи каналтон ку, ака? Ина ёфтам. Ина обуна шудум, 23 лайк обуна шудум, акаи Хуршед, акаи Мансур. Правильно, минус, брат. Ҳо, акаҷон. Ина пеши ягон блогери бақувват мерӣ, мегӯӣ иқа дастгирӣ мо ку, дастгирит намекунад. То инами сумшанатӣ дастгирит намекунад. То охири ҳамин ҷоем тисиш мекунем, мешим родноё. Ҳо, инами якдигаре қати каналҳомон дастгирӣ мекунем, насиб ай 1000 мегузарем. Шоҳсамон ссылка партон, мега. Акаи Шоҳсамон, ссылкашон закрепит, ай болоро нигоҳ кунед, ссылкашонро закрепит кардагӣ. Алқонун. Мансур, подписаться кардам бо лайку коммент, зангулаш қити, мега. Ман пул додум, ҳичи нашид, мега Алқонун. Фаҳмо, Алқонун. Ина ссылкаи акаи Мансур, 24 лайк, обуна шудум, ака. Ку, дӯстон, 7 нафар гап задем, гиҷо шудем? Ҳама хаб. Реклама пул додум, реклама кард, натиҷа нол шид. А, фаҳмо, акаи Алқонун. Кида вай кардем реклама айки ҳамиҷа дем, Алқонун. Фаҳмо, ака. Чанд сум реклама кард, акаи? Алқома агар махфӣ набошад. Як канали дигар 70 сум. Фаҳмо ака. Ина каналон қити ҳастум ҳаматонда. Ман ҳаматонда ҳастум мега Хуршед Носиро. Акай минус чанд соати дигар эфир мекунен? Мумкин боз як соати дигар акай Хуршед ТВ шумоам эфир кардинен? Бародаро, бародарои ма, бачаи оча, ҳамин канали мара як обуна шавен, рептони сводкаш ватани ман мега. Акаи Шоҳзамон, ина ман ҳозир номерома мепардом, баъди эфира кай метавонем ватсапи мада нависен. Просто як хизмат буд, инами нашод сводка як хизмат буд акаҷон. Ина ҳозир ман номерома менависам, ватсап имо дорум. Ина номерома нависам. Навои ишқ, ассалому алайкум. Лайк ва коммент барои дӯстам аз номи дӯсти ҳақиқӣ. Раҳмат акаи дӯсти ҳақиқӣ, миннатдорум акаҷон. Рой кун, гап нест. Ина номером акаи Шоҳзамон, ватсап имо дорум, ҳама чӣ дорум. Раҳмат акаи дӯсти ҳақиқӣ, миннатдорум. Агар имконият бошад, инами акаи Хуршеди Шоҳзамонда обуна шавед, ҳамаро дастгирӣ кунед, инами каналтон қити акаҷон. Хуршед ТВ бародар, ҳамин видеои маро сабчес мекунӣ мега Алқонун. Гап нест додарҷон. Раҳмат акаи Шоҳзамон, миннатдорум. Модари ғариб эфир мекунад, бо гап намезанад. Мада акаи Хуршед? Модари ғариб эфир мекунад, бо гап намезанад. Эфирошон мерен, ответ наметавонад акаи Хуршед. Амира гуфтесен. Марам рафтам, яке ҳамин рӯз ответ надодам баде. Ман сабчеса када наметавонам, брат мега акаи Хуршед ТВ. Надорем сабчеса мега акаи Алқонун. Хуш омадем 8 нафар апа ва акаҳо. Акаи Хуршед ТВ шумо эфир кардинен ака ҳамин рӯз? Намедонам, оқа намефаҳмам ҳозир мега акаи Алқон Хуршед ТВ. Фаҳмо ака. Баъд дӯстони нами ссилкаи боло рафтагитонро гирен кур кунед. Просто мада соат кам метаҳад. Ҳамин рӯз гирифт 9 соат ме гирифт кур кард ютуб, тозашон кард. Қатъи қариб 1000 лайкҳоро бизанем бародаро. Мега пага насиб пеш як блоге мерам ёдум метаҳад. Охир акаи Хуршед ТВ осона инами сабшестверо гӯен, осона сабшестве кардан осон акаи Хуршед. Инами любой видеоро мегирен, вақте байни лайкда инами поделиться меброяд. Поделиться меброяд. Унамуҷа новый запись меброяд. Амро мечихе сабшест мешавад. Ҳо ответ намекунад. Ҳо акаи Хуршед марам чанд бор рафтам, ответ наметаҳад. Кадоме обуна шудагӣ нест, илтимос обуна шавем бародарон мега Шоҳзамон. Будрон якдигартонро дастгирӣ кунед. Апаҳо акаҳо. Дӯстон кадоме инами ковер туғри мекунад? Шоҳзамон 264 шудум, бишад турам бада дӯстон ман дӯсти ҳақиқӣ мега. Ина акаи Шоҳзамон Навои ишқ инами акаи дӯсти ҳақиқӣ обуна шуданд 264. Комментарий бинависем, ман ҳаматонда Комментш қити. Ина ключ акаи дӯстияқӣ ключ додам акаҷон, гирен ключа. Комментариро бинависем, ман ҳаматонда комментш қити шудум. Бачаҳои оша мега Шоҳсамон. Будурон якдигар лайк монем, коммент монем, якдигарро дастгирӣ кунем. Ина ключ додам акаи дӯстияқӣ. Ссылкаша партоям мега. Ина партофтан акаи Шоҳсамон, инами Навои ишқ. Баъд ссылкаҳои болотонро кур кунед. Навои ишқ пуша омада мега. Акаи дӯстияқӣ инами Хуршед Носировда обуна шавед, ҳатман хабар мегирам. Раҳмат дӯстон, гап нест. Миннатдорам акаи дӯстияқӣ. Инами Хуршед обуна шавед акаи дӯстияқӣ. Ҳатман дастгиритон мекунам. Акаи беҳтарин ай. Ку нависем акаҳо, апаҳо, иқа шахшах кунем. Бародаро, ягон одам 1000 одам зиёд дора, сообщество мекунам, мега. О, бисёри одам уҷи сообществош гирёна якаи Алқонун. Не ки оли сообществои ман гирён нашида. Ё бисмилло, хуш омадед якаи ятимони беарӯз. Шудум брат, Навои ишқ коммент шуда гудонду навиштум мега. Коммент мондум мега Шоҳсамон акаи. Ина акаи дӯстияқӣ обуна шудан акаи Шоҳсамон. Хуш омадед акаи ятимони беарӯз, созен ака. Бародарон ман 94. Бародарон ман 94 чанд шид мега. 94 шудем Алқонун. Ина 97 шудем Алқонун. 111 шид мега Хуршед Носиров. О, муборак шавад акаи Хуршед. Бале мега Алқонун. Ятимон механда. Салом дӯстон, ҳамакиса созин хубен. Ва алейкум барсалом апаи хушбахтарин, хуш омадед. Идтон муборак бошад апаҷон. Созин хубен иншоалло. Хуршед дӯстон, 111 шудум та пушат тура омада дӯстон, лайк ва коммент барои дӯстон мега. Акаи Хуршед будурои Навои ишқда обуна шавед, лайк коммент монед, қити лайк комменташ обуна шудан Навои ишқ. Дастгирӣ кунед дӯстон мегӯянд хушбахттарини оила. Ба шумо низ муборак ид дӯстон мегӯянд хушбахттарин. Салом 47 лайк мама блогер таҷика. Ва алейкум барсалом, хуш омадед апаи мама. Идон муборак бошад апаҳо, акаҳо. Оила шинос мешавем, дӯст мучак мега ятимон. Навои ишқ обуна шавед, мегардонам мега хушбахттарини оила. Созен хубен, идтон муборак. Шукронаи Аллоҳ мама блогер ай шумо пурсем апаҷон, бори дигар идтон муборак бошад. Дӯстон ссылкаҳои болотонро гирен, ай сар монед, боло рафтагире кур кунед. Ятимон салом, созен хубен мега хушбахттарин. Навои ишқ ҳозир мешавам мега Хуршед. Алқонун ссылкаҳои болотонро гирен акаҷон, удалить кунед. Бародаро як дастгирӣ кунед ами канали мара мега. Дӯстон будурон ссылкаи закрепит обуна шавед, ҳатман бармегардонам қити лайку комменташ. Мама блогер раҳмат мегӯянд. Саломат бошед мама блогер апаҷон, хуш омадем бори дигар. Мешава раҳмат, оила шумо созен, саломатиҳо хубай мега ятимон. Шукронаи Парвардигор соз раҳмат ятимон гуфтеса хушбахттарин апаи. Удил кардум бародар, гап нест Алқонун. Просто мада соат камета барои ҳамо гуфтестам. Апаи мама блогер инами ссылкаи закрепитда обуна шавед, ҳатман обуна мешавад. Мансур шудум та бушад мадам дӯстам, лайк ва коммент барои дӯстам. Марам хабар гир дӯстам, аз нишон наметиҳад дӯстам мега. Акаи Мансур инами Навои ишқда обуна шавед, ҳамиҷа бошед. Дӯстон Касе 2 соат дар кор бошад, дар комментар нависанд. Дӯстон, кадоме 2 соат дар кор бошад, ин апаи хушбахттарини оила соат ҷамъ мекунам барои ютуб. Будурен коммент монед, ҳатман ҷавоб медиҳам. 100% гарантияш қитӣ. Оила меша шинос ё қитӣ ма шинос шам мега ятимони беарӯс. Ҳатман мега мама блогер. Хуб, ку ҳамакиса ҳалқаи канали мара кифоне мега. Ассалом як бори дигар. Ва алайкум барсалом. Ба ноз хуш омадед апаҷон. Хуш бошед. Ятимон ман ҳама ютуб қити шиносум мега хушбахттарин. Ба ноз шинос мешем мега ятимони беарӯс. Хуш омадед 6 нафар бори дигар. Ятимони беарӯс механда. Ку ҳамакиса меҳмон шавем мега хушбахттарин. Видеои мара лайк монед мега ба ноз. Хушбахттарини оила чӣ хеле мега Хуршед Носиров. Не чӣ хел шинос мега, просто шинос мега апаи Банозҷон. Апаи Баноз ссилкаи болотонро багирен апаҷон кур кунед. Шумо апаши оилае мега ятимон. Бародар ма обуна шудум мега. Кида шида инами номша нависем. Ман шудум фалон подписчик шудум. Қити лайк комментш нависем. Чанд подписчик мешавед? Будуре нависем. Инамиҷо ман шудум обуна нависем. Алқонун лайк мон видеои мара мега. Ку ҳамакиса обуна шавем мега апаи хушбахттарин. Будуре якдигарро дастгирӣ кунед апао акао. Апаи Банозҷон бахшиш ссилкаи болотонро кур кунед. Баноз не мегӯй мучак мега ятимон. Апаҷоном хушбахти оила лайк монем видеои мара мега. Ятимон обуна шавем баъд масъалаи шиносиро фикр мекунем мега хушбахттарин. Э дафша мега Баноз. Апаҷони Баноз инами ссилкаи болотонро апаҷон бахшиш кур кунед. Ин мади соат кам медиҳад. Бахшиш ҳаматон ссилкаи болоро кур кунед. Дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст, дастгири якдигар бошем бародаро. Будурен ҳама якдигарро дастгирӣ кунед. Бигирен лайкҳои ҷӯшак монем мега Хуршед. Будурен як лайк монем ими эфирде. Э шинос мешем ман обуна ҳастам. Оби никоҳ биёр мега. Мара гуфтеси инҷа мо об надорем ака ятимон. Ба ноза обуна шудум коммент нависта нашид мега Алқонун. Шоҳзамон шудам бо лайку шумо низ шавем. Шоҳзамон мама блогерда обуна шав ака. Ба ноз хоҳарҷон лайк мондум комментари навистум мега. Админ қисса мега. Ҳо будурен инами қиссаи навро дастгирӣ кунед. Акаи Хуршед ба ёдум биёр хотирам баромада ака. Майли ҳозир апаи хушбахттарин. Алқонун ака мешам ҳатман ссилкамон мега. Алқонун ссилката парто обуна меша инами апаи Баноз. Э Баноз кира мегӯй ҷонам? Э не ширин, э не талх, э не апа мега ятимон. Касе ҳаста ки одам ҷамъ карда метавона. Алқонун мега ятимон механда. Ина дӯстон ссилкаи хушбахттаринро закрепить мекунем ба ссилкаи Алқонунро закрепить мекунем. Қиссаро закрепить кун. Ҳозир инами баъди апаи хушбахттарин қиссаи худро закрепить мекунам. Партоя ссилкаша мега. Мама блогер ссилкаи каналтонро партоя инами Шоҳзамон обуна мешавад. Ба Нозҷон апаҷон ссилкаотонро кур кунем. Бахшиш апаҷон. Чанд ссилкатон боло рафта. Ина ссилкаи мама блогер. Апаи хушбахттарин ссилкатонро закрепить кардам апаҷон. Ссилка напартоен. Ё ки шумо ссилка партоен ман видеои худро закрепить кунам. Дил ором гирифт. Ассалому алайкум ба коммент барои дӯстам. Раҳмат акаи дӯсти ҳақиқӣ хуш омадед. Инами каналтон хуш омадед. Миннатдорум. Ина ссилкаи хушбахтиро закрепить мекунем, дига ссилка напартоем. Бародаро ягон кас ҳаста ки одам ҷамъ кунад бития пулакӣ боша? Ҳо ҳаста Алқонун. Инами подписчики пулакӣ ҳаста. Ҳозир ман номаша мегӯям. Обод ТВ навис ё ки овораи 9 километр навис подписчик ҷамъ мекунад сумакӣ. Ман шинос қиссаро фаромӯш накунед. Акаи Хуршед о дар канали ман обуна шуд, манам мешавам то иншалло. Ина акаи дӯсти ҳақиқӣ кулуш додум, дили ором. Ключ додум. Дӯстон, якдигарро дастгирӣ кунед. Чӣ хел шинос мега мама блогер. Алқонун шудум ака мега Баноз. Бидурон якдигартон дастгирӣ кунед апаҳо, акаҳо. Алқонун шудум ака мега. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хуш омадӣ ва алайкум вассалом. Умеди орзу. Идо муборак боша ака. Ссылка партои ҳама ҳама мама шинос бо чӣ хеле мешавад мега ятимон. Шудум апаҷон мама блогер. Мама блогер раҳмат мегӯям. Апаҷон мама видео нав мондум, лайк монем мега. Маҳмадло брат, чо кардӣ, кайф кести мега Умеди орзу. Вассалом акаҷон мега Баноз. Охир ман надонам ту занӣ ё мард мега мама блогер. Умеди орзу ҷамъ мекунад. Не, овораи нуҳум километр ба омӯзгор нуҳум километр навис мебурояд. Обод ТВ навис номи каналаш, унаму подписчик ҷамъ мекунад. Хуш бошӣ братҷон, тудам муборак бошад. Раҳмат акаи Умеди орзу, миннатдорам. Касе да соат дар кор бошад, дар комментария нависем мега. Дӯстон, дар канали ман меҳмон шавед. Будурин ссылкаи закрепитам хабар гирен. Якдигарро дастгирӣ кунед. Банозҷон, апаҷон, ссылкаҳои болотонро гирен, кур кунед, бахшиш. Чанд ссылкатон боло рафта, ҳозир ман ҳисобаш мекунам. 1, 2, 3, 3, 4, қариб 10 ссылкатон боло рафта. Апаи мама шинос мешавам, мулло Баноз меша шоҳид овинико биёра админ мега. Апаи мама шинос мешавам, мулло Баноз мешавам шоҳид оила овинико биёра админ. Гап нест, ятимон. Ҳатман меёрам ҳозир овинико. Обод ТВ ҳо, инаме хеле Обод ТВ навис алқонун бугӯ, инаме хеле мада подписчик дар кора ҳатман ҷамъ мекунад. Қиссаи админ ку бише мега. Будуроин дӯстон, қиссаи марам хабар гирен, инами канали мада дирӯз партофтум шуд. Тобе бигем астағфируллоҳ, хонаи обод дорум мега апаи мама. Хуршед брат биша обуна мега Умеди орзу. Ку овоз мега, ку об мега. Ҳозир меёрум, ина арзиколуд меёрум ятимон, 20 дақиқа. Банозҷон, ссылкаҳои болотонро кур кунед гуфтаистам. Чанд бор шид. Ятимон механдад. Ин ҳозир дӯстон ссылкаи худро закрепит мекунам, дастгирӣ мекунед. Ина ай худро закрепит кардам. Итари шинос асло дар кор нест. Сета нинича дорам, як марде ки асалак мега мама блогер. Ҳамеша хушбахт бошем мама блогер. Брат, хабар биги и канал дигаҳа мега. Майли Умеди орзу ҳатман. Хушбахтини оли ссылка партофтам. Камен монда нашин мега алқонун. Э Баноз, ту обуна намешавӣ канали мада мега Шоҳсамон. 9 нафар хуш омадед. Ассалому алайкум. Лайк, коммент барои дӯстам. Раҳмат акаи дӯстиақӣ, миннатдорам. Спорт мир. Хай акаҷони Умед мега. Хай акаҷони Умедам мега. Раҳмат додар. Саломат бошед мама блогер. Ҳо канал вайрон чиай брат мега Умеди орзу. Баноз куҷо мерӣ мега Умеди орзу. Бестем куҷо мерем апаҳо, акаҳо. Умеди орзу обуна шудум мега алқонун. Мама марам дар кор не, одами тулушка дор мега. Э брат, чӣ бе калитиве гирифтӣ? Охир чанд ссылка партоф, гуфтум ссылкаото кур кун, ссылкаро кур намекунад. Просто мада соат кам метавад. Умед брат, бахшиш. Ягон чи дигар иққа лайк ҷамъ кунам мега. 229 шудум, Умеди орзу мега. Умеди орзу Хуршед Носиров то обуна шав, обуна шудай 229. Номи ҳамин канал чӣ буд бародар? Обод ТВ. Инаме тоҷиқити Обод ТВ навис, 11 нафар хуш омадед апаҳо, акаҳо. Салом алейк, манижа хуш омадед, ини ключто бигӣ. 48 лайк, раҳмат барои лайкҳо, хуш омадед. Кадом канал брат мега Умеди орзу. Ва алейкум салом ятимони бепадар мега. Ку ҳамин канали маро дастгирӣ кунем бародарон мега Шоҳсамон. Будурен айдигартонро дастгирӣ кунем, баъд ссылкаҳои болоро кур кунем. Ба мо кай гуфтем ки ту модари даркорӣ мега мама блогер. Ва алейкум салом, хуш омадӣ манижа мега Умеди орзу. Як кас омад, хуш омадед ҳама каса 11 нафар. Ва салом манижа мега Баноз. Манижа ҷон не ҷони худут мега ятимон ку бише мега Умеди Орзу. Будурен якдигарро дастгирӣ кунед 11 нафар. Дӯстон, баъд инами ссылка и закрепить ам хабар гирен. Қиссаи навай акаи Умед, Манижа будурен ба ноз як хабар гирен ссылка и закрепить а. Ссылка и закрепить ам хабар гирен. 13 нафар, хуш омадем. Манижа обуна шав мега Умеди Орзу. Будурен якдигарро дастгирӣ кунед. Баъд ссылка ҳои болотонро кур кунед апаҳо, акаҳо. Мама, шумо омада дар кор немега ятимони беарӯс. Э ношукрӣ ятимон. Акаи Умед ҷис эфир дорам мерем мега. Охир рафтини худут рафтан ки ин одаморо чӣ кор дорӣ ба ноз? Бахшиш. Хуш бошен, созакен, хуб бекен иншоаллоҳ ҳама каса. Шукронаи Аллоҳ. Манижа худтон созен апаҷон. Саломатии хуб. Идо муборак шавад дӯстон, апаҳо, акаҳо. Умеди Орзу шудум бишав мега Хуршед. Будурен инами Хуршедам дастгирӣ кунед, ҳатман дастгирӣ мекунам. Э бача соз гап зан охир Маҳмадулло мега Умеди Орзу. Манижа шумо созен хубе мега ба ноз. Э ма ака мурда будум дар ҳаққут мега. Мама блогер. Ятимон механда. Дӯсти ҳақиқӣ салом, созен хубен, ба каналҳоятон бишавем мега хушбахттарин. 112 шудум мега Умеди Орзу. Умедча ака аввал обуна шудам, баъд навиштум мега Манижа. Дӯстон, касе да соат дар кор бошад дар комментарий нависем мега хушбахттарини оила. Будурен коммент монед соат дар кор бошад. Марам дар ҳаққут намурдум мама мега ятимон. Ба нозҳо мерем ссылка парто уҷада мега. Соз раҳмат ба нозчик шумо созем мега Манижа. Акаи Умед сози саломатии хубай хонагиҳо соз мега. Бо нархи арзон ва дастрас соат ҷамъ мекунем мега хушбахттарини оила. Акаҷон номаша навис мега ба ноз. Умеди Орзу раҳмат мега Хуршед. Дӯстон, будурен ссылка и нав, ссылка и закрепить а хабар гирен қиссаи навай. Минус брат мулолара хуб кун. Қити духтаро акаи Умедҷон қатишон соз гап зесам. Просто ман гуфтум ссылка ҳои болотонро кур кунед, ҳеҷ гап нест. Инами як ссылка удалить кардан ягон кори қиин нест акаи Умед. Қиссаро тамошо кунед мега Хуршед. Будурен як дастгирӣ кунед ссылка и закрепить а. Э обуна шавем мега Манижа. Алҳамдулилло созем Маҳмудо худут сози хуби иншааллоҳ мега Умед. Манижа шинос намеша мега ятимон. Ятимон ахмақ одам будай. Не ки ичи ҳар як нафар ҳамдигарашо ҳурмат мекунад. Як ту намешиди одам пайдо шидӣ. Намешидини одам пайдо шидӣ мега мама блогер. Ба ноз эфир бикун мега. Манижа чӣ мега Умед? Шукронаи Аллоҳ соз ака мега ятимон. Манижа не намекунам эфир наметонам мега ба ноз. Дӯстон, ссылка ҳои болотонро гирен удалить кунед апаи Манижа шуморо ссылка ҳотонро кур кунед. Ҳамеша соз бошӣ брат мега Умеди Орзу. Ба ноз эфир кунед мега ятимони беарӯс. Э ятимон ту кӣ? Ӯ пашкара чӣ ғам метӣ медонӣ ай ту чанд сол калонай мега. Ключ мада тием мега. Охир ключ ун метум апаҷон яними ссылка ҳото кур кун. Ҳама ссылка ҳошо кур кардеса инами як худтон ссылка ҳотонро кур намекунед. Ҳозир ҳисоб кардам 11 ссылка тон боло рафта охир бахшиш. Просто мада соат кам мета. Ҳамин рӯз чанд қа меҳнат кардум ютуб гирифта 990 просмотр ам қити 9 соатум тоза кард ютуб. Ваҳ мама ё тобаи читери гап буд мега ятимон. Акаи ятимон бахшиш иқа инами апаҳоро ғам натен. Инами апаи мама хафа шидам. Хай додар ман намози шом хонум. Майли апаи мама дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бошен апаҷон. Паноҳи Худо. Майли апаҷон боз биен. Ба ноз ссылка парто уҷада мега Умеди Орзу. Майли намемонам дига ссылка. Ина ключ ро додум апаи ба ноз. Админ додарҷон соатат кам намешавад. Апаҷон ба номи Аллоҳ ҳамин рӯз гирифт 9 соат ма ютуб тоза кард. Намедонам айсаби чӣ бошад. 8216 просмотр доштум, 990 просмотр иша гирифтай тоза карда аймара. Эфир ҷес мерем мега Умеди Орзу. Ба ноз а ютуб осон мега Манижа. Бародаро сурати Красотки дора. Ҳо, акай Алқонун инаме хеле сурат дора. Будроен нависен имшаб эфир мекунад. Гӯен э мама апа хафа шуди апаи худум мега ятимо. Ҳо, хафаш кади акай ятимо. Унамо мамаро хафа карден рафтам. Всем привет, хуш омаден апаи муслима, созен хубен, идо муборак боша апаҷон. Манижача мегӯям Умеди Орзу. Админ ҳамин ссылкаи боло рафт худаш уд мекарди ки гуфта. Акай Умедича мегӯям Манижа. Акай Умедча мегӯям Манижа. Дӯстон, ай ҳаматон хоҳиш, инами ссылкаи боло рафтигитонро гирен кур кунем, бахшиш ай ҳаматон. Просто мада соат кам метавад. Э мардум дарои обуна шавем мега хушбахттарини оила. Минус додар 300 рӯй кун мега. Гап нест аки Умеди Орзу, просто ман намехоҳам ягон кас ай ман хафа шавад. Барои ҳамун пешакӣ огоҳ мекунам, гирен ссылкаотонро кур кунем мегӯм. Инами 300 рӯй мекунам, хафа мешавам, меброям, мерам ай эфир. Барои ҳамун гуфтесам. Акай Умед наёфт меша мега. Будрои обуна шавем мега Алқонун. Чӣ хел наёфтӣ мега Умеди Орзу. Бародаро ва апаҳо, ман ба ҳама дӯст мегӯям, чӣ зан бошад, чӣ мард, забонам ба ҳамин калима омӯхта шудагӣ. Кори шумо ҳисоб, акай дӯстеқӣ. Минус брат, ҳамин канали маро як реклама кун мега. Дӯстон, будрои инами Шоҳзамонда будрои обуна шавен, ҳатман обуна мешавад, қити лайк, комментш будрои шавен, ҳатман ответ медиҳад. Қисса мега, ҳоз акай Хуршед. Дӯстон, будрои инами ссылкаи закрепит қиссаи навай. Будрои як хабар гирен, лайкай, комментай, дизлайкай монен ку. Ҳамин мара 600 бизан ман розӣ мега. Наметонам акай ятимон 600 зада наметонам. Просто ай ман хафа мешам мерем барои ҳамун. Ки рафта ҳаминҷа? Апаи мама рафтам куличшонро мегирем. Акай Умед рафти акаҷон? Ку даст рафта бошӣ, ҳаминҷа бошӣ даст бардор. Ака. Дӯстон, инами ссылкаи закрепитам хабар гирем, видеои навай. Як лайкай, дизлайкай монен ку. Диз шид якта адми. Гап нестай. Диз шид. Ура ман медонам ки монда. Ура ба нозак монда. 300 бизан. Не акай ятимон намезанам. Гап нест, ман фаҳмидум уже. Унамо ба нозак диз монда. 100% гарантия медиҳам. Маро обуна шавен, ман низ обуна мешавам мега Алқонун. Будрои айдигартон дастгирӣ кунед. Дӯстон, дар канали ман обуна шавед, ман ба 50 канал мешавам. Иншаалло аз барои Аллоҳ ҳамдигаро якдигар бошем мега. Дӯстон, будрои якдигартонро дастгирӣ кунед. Апао, акао. Плач эҳе, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ва алайкум барсалом, хуш омадем. Плач акаҷон, идотон муборак шава акаҷон. Созен хубен. Э бачао мондагӣ неста. Охи кӣ монда диза? Просто ключи гирифтум барои ҳамо қаҳр карда, мумкин ҳамон монда бошад акай Умед. О душмане мега Хуршед, фаромӯш накунем мега. Дӯстон, будрои инами дӯсти ҳақиқира Хуршед Носиров ба инами Шоҳзамонро дастгирӣ кунед, ҳатман дастгиритон мекунад. Инами раст, инами дизгунак боша, инами қити каналам ҳозир мегирам, худум худумда диз мемонам. Инами хеле раст, инами хеле боша, мегирам, худумда диз мемонам. Ин ҳозир худумда диз мемонам. Гап нест, инами хеле ҳаёт. Ина гап нест. Ҳозир мегирам, худумда диз мемонам. 300 накунӣ хафа мешавам додар. Чӣ ба 300 кунам акай Умед? Ина бинед акай Умедҷон, шумо масалан соат ҷамъ кардинед. Мехоҳем эфире ман диз зарар надорам мега. Э туғра акай Хуршед. Бигзор ҳама диз монад. Биё ҳамаш диз монад. Чанд канал дорем, биёем мара диз монед. Диз монед, жалб барои кунед. Чӣ коре метавонед бикунед, марҳамат, ман розиям. Гап нест. Акай Хуршед биё қати каналот биги диз мон. Акай Умед, инамин диз намонӣ ман хафа мешавам ака. Биги диз мон. Раст инаме хеле боша. Ҳамин канали маро як дастгирӣ кунед то охири қититонам бачаи очаҳо мега. Будро инами Шоҳзамонро дастгирӣ кунед, ҳатман дастгиритон мекунам. Акаи Шоҳсомо биги як дизмон акаҷон. Акаи Хуршед ту ҳам қити ду каналу биё як дизмон ака. Ҳа маълуме. Шумо лозим тинҷ дурсед. Э биё девонам наку раст инаме хеле боша акаи Хуршед биё қити каналу дизмон ман хафа намешум. Ягон ҷома ғам нест ака. Биё диз борон кун. Бародаро чӣ дако баъди охи ҳама мемона ҳами ютуб. Ҳо рост акаи Алқонун биё ака биё инами ту ҳам биги як дизмон ака. Мардак бори гуфтесам ака биё дизмон. Раст инаме хеле боша биёен дизмоне. Кадоме метунам ман розиям. Гирем полни диз шапак кунем. Э брат си чӣ мегӯӣ? Э братон чӣ мегӯӣ? Намонда ҳам мегӯям ҳамон духтар диза. Хай майли касе намонда туғрия акаи Умед. Касе мондай намонда ҳамун туғрия диз мондай туғрия ака. Ҳамаш 100%. Аллоҳ ёру мададгортон боша. Чим майли акаи Умед боз биёем. Не агар душманӣ кунен ман туда додари ман дизлайк намемонам. Гап нест акаи Шоҳсомо миннатдорам акаҷон. Раҳмат ака ҳамиқа дастгирӣ мекунед. Неми касое ки қатим ҳастам марам то охир қатишон мемонам. Мардак борин дастгиритон мекунам. Кадоме мара дастгирӣ мекунам марам дастгириш мекунам. Ино касе диз мемонад просто тоҷики ҳақиқӣ нестанд. Ҳо акаи дӯсти ҳақиқӣ туғрия ака. Просто чӣ дакора инами якдигир бахилӣ мекунем. Баъзеҳо инами акаҷон чашми дидан надорад якдигара. Дӯсти ҳақиқӣ гапот рост бовар кунед. Ҳо акаи Хуршед рост охе. Бародаро будурен обуна чӣ мешавен мегӯ. Будурен якдигарро дастгирӣ кунед апо акаҳо. Ту иқбол нест охи кадоме дар канали ман обуна шава любой репиша сводка мекунам. Будурен якдигарро дастгирӣ кунед. Инаме акаи Шоҳсомонам дастгирӣ кунед, дастгиритон мекунад ака. Ютуб канална ҳамада мерасад. Не ки бисёриҳо ин хеле ай тарафи хубуш ҳисоб намекунад акаи Алқонун, ай тарафи хубуш ҳисоб намекунад ин корро. Мо тоҷико бояд мисли як мушт бошем. Ҳо рост акаи Шоҳсамон. Хуш омадед акаи Шаҳбоз. Мо бояд аз дигарон фарқ кунем брат мегӯяд. Ҳо акаи Хуршед ҳатман. Инаме хеле гаптон туғрия не ки бисёриш намефаҳмам. Як мақоли исломӣ аст ки на аз касе залал бубин ва на ба касе залал расон. Туғрия ака. Хуш бошӣ, хуш бошӣ 17 диз. Ҳо ака табрик намекунӣ акаҷон? Ку як табрик кунӣ акаи Шаҳбоз. Инами чанд канал дорем биен инами ҳамаи каналтон ки бигирен диз монем ку як. 18 шид. То туғрия ака. Ина 19 шидак. 19 дизлайк шуда. Раҳмат. Миннатдорам ҳаматон. Бародаро то видео оянда боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Майли акаи Алқонун хуш омадин дар паноҳи Худо бошед акаҷон. Боз биёен. Ки мондаиста? Ина ман худум инаме 7 каналам ки худум мондум, 12 те дигар шид мардум мондан. 7 канал қити худум дизлайк мондум, баъд дигарон мондам. Аки дӯсти ҳақиқи барандаи хубай, ҳо овозашон соза, ин хеле хушрӯ муомилашон хубай аки Шоҳзамон. Инами касе диз монда, манам диз мемонам дар ҳамаи видеошон. Э гап нест, ай дӯсти ҳақиқӣ. Салом Маҳмадло тиҷи. Ва алейкум барсалом. Хуш омадед ака Маҳмадло. Биги як дизлайк мон, инамида 20 шава, биги як диз мон ака. Не будрон яке Шаҳбози дастгирӣ кунед, якдигаре дастгирӣ кунед, ҳама касе созен, шукронаи Аллоҳ ака Маҳмадло, худтон созен, саломатиҳо соз. Хуш омадед ака. Ин навози ключ мегирем, дел мебдатора. Ина берем. Биги дизота адми гап неса мегирам ва 18 диз. Табрику, табрику ака Маҳмадло ака ҷон. Ва 18 диз. Ку гап занем, аки Хуршед чо кардем, аки Маҳмадло гиҷо шудем, ку гап занем, чахшах кунем. Ё тоба мега. Туғри ака Маҳмадло, ягон ҷота ғам набоша ака. Ҳамаш 100%. Ман барои ин гуфтам, ки шумо ҳаматон бародарони мане, ин тав накунед, илтимо моро дигар миллатон механданд. Аллоҳ ҷазои хайр диҳад шуморо бародаро ва абаҳо. Салом алейкум Қубодиён ТВ. Ва алейкум барсалом, хуш омадед Қубодиён ТВ. Ине кулиштон метем. Идон муборак бошад Қубодиён ТВ акаҷон. Рост мега. Ҳо рост гапчон акаи Маҳмадло. Админ имоди қиссаро ку як дастгирӣ кун. Як дигар монем. Бисёр дигар монем. Гап нест акаи Хуршед, ҳатман рой мекунам. Баъди эфир ҳатман рой мекунам. Омади чиз диз мемонӣ мега. Ҳамаш туғри акаи Маҳмадло. Раҳмат низ бародарон. Саломат бошед акаи Қубодиён акаҷон, хуш омадед. Инами намедонам ки монда, просто ду дизамон хай сар парва ҳайрон шуд, гирифтум 7 канал дигарим қити худум гирифтум, диз борон кардум. Просто унаму ба нозаи кияй омад, гуфт хай ключ додум, салом алейк кардем, гирифт ссылкаро қатор инами 12 та ё 13 ссылка партофт. Ба ключи гирифтум. Ака ҳеҷ ҷо бро накунед дар дизо. Ака ҳеҷ парво накунед и дизо аккаунтам ҳамаш меравам. Ҳо туғри акаи Маҳмадло, ман ягон ҷо ғам нест ака. Ман даҷи хурсанд мешам ку во эфири маро маъқул накардан диз монда. Гап нест туғри ака. То тавони дӯстонро гум макун, бародарон, ҳамон мусалмонем, бе дастгири якдигар бошем. Ҳо рост акаи Шоҳзамон. Инами худмо якдигаромонро дастгирӣ накунем, моро дига миллатон намеяд дастгирӣ ака. Инам бисёриҳо обуна шудиги мерай хабарашон мегирад, бисёриш намеяд хабар гиред. Видео мепардоед, неки хабар намегирад. Дӯстон, ба инами ссылкаи закрепитам хабар гирен. Дар эфири ман лайк мемонам, бо меран мегиранд чун як хелеш. Ҳо инами хеле акаи Хуршед, ин ошта короче вообще аҳамият натен акаи Хуршед. Ин хеле ошта аҳамият метен, ранги лели мешин. Э ман ҳамеша тов додум мега Маҳмадло. Акай Маҳмадло бахшиш унаму апай мамара хафа кардем ба фикрум. Акай Маҳмадло хафа шиду апай. Бо намедонам хафа шид ё не, рости гап намедонам, ба фикрум хафа шид. Ана барои ҳамин чӣ ба дигар миллатҳо ароба намекашанд, барое ки ҳамдигар фаҳмӣ доранд. Ҳо акай дӯстияқӣ гаптон рост акаҷон. Инамин будрои қиссаи нав партофтам ку ҳамудам диз пайдо шуда. Ҳамудам диз пайдо шуда. Ку дӯстон ки ҷоштен гап занем, чахчах кунем. Дунё армонро ёфти админ. Амин дӯсти ақида ма подписать кардагим, ин бародар ма айма подписать кардагия. Не, акай дӯсти, акай Шоҳсамон, акай дӯсти ҳақиқӣ ин хеле одат надорам, бахшиш акай Шоҳсамон. Ӯ ака мея инами вақте ман видео мепартом, қати каналош мея, айноми дӯсти ҳақиқӣ лайк, коммент мега, дастгирӣ мо мекунад. Акай дӯсти ҳақиқӣ ин хеле рафтор надорад. Дунё армонро ёфти админ. Не, акай Хуршед наёфтум. Акай минус убо медонам ки манум. Не, намедонам акай Маҳмадло. Агар медонистам қаврта мекандам акай Маҳмадло. Салом бародаро. Ва алайкум барсалом акай Мустафо, хуш омадед. Ид муборак бошад ака. Ва алайкум салом акай мега Маҳмадло. Акай Мустафо ид муборак бошад акаҷон. Убо фаҳмам ку инами худти акай Маҳмадло қаврта меканам. Дӯстон будро инами қиссаи навам хабар гирем. Шумода муборак, раҳмат акай Мустафо. Ку ссылкашо рӯй кун ҳамин бародара. Ссылка киро рӯй кунам акай дӯсти ҳақиқӣ? Ссылка киро рӯй кунам? Ина ссылкаш. Акай Маҳмадло механда. О, ба ростӣ гуфтестам акай Маҳмадло. 10 нафар хуш омадед апа акао, ай боло гузарен. Акай Хуршед ҳамиҷа ака? Бародар, ами канали ман маҳкам шуда чӣ? Ку ссылкатонро будроем чӣ хеле шуда? Не, ҳамаш соза ку, ина даромада меша. Ина просмотрош соза. Ассалому алайкум. Во 18 дис чӣ гап шид? Ва алайкум барсалом. Апаи добрый день. Идо муборак боша апаҷон, созен хубен. Идо муборак боша апа, бори дигар. Хуш омадед, ай боло гузарен. 18 дис чӣ гап шид? Ҳеҷ гап не апаи добрый ҷон. Ҳозир инами дизлайкҳо мода шуда, ба ҷои лайк ҳама дизлайк мондаистанд. Мода шуда дизлайк. Хуш омадед 8 нафар. Раҳмат 36 лайк. Раҳмат апаҷон. Инами скоро лайкҳо ай мода меравад, ба инамин дизлайкҳо мода мешавад. Як паспорт гум шуд, амро партон аргазчи нишид. Не, туғри гирин айсар удалить кунин, унаму акай Мустафо ҳаму видеоро срочно гирин айсар удалить кунин, соз мешавад. Аз Шоҳсамон манда як коммент навис, ман шидагим шумода дӯстам мега. Хуршед добри обуна шав мега. Апай добриҷон будро инами Хуршед обуна шавен, обуна мешава ё ки шидагӣ ай шумода. Акай Мустафо ҳамун видеое ки паспорт гум шуда, ҳамуро гирин удалить кунин, соз мешавад. Ё удалить кардем аллакай. О, то куштани эфира. О, то куштани эфира. А, фаҳмо, акаи Хуршед. Ба хеле ай даст наравам, мегӯянд, хай зиқ наша, одами ба хеле боғош саб намеша асло. Гап нест, апаи, добрый день. Апаҷон, ман хурсандум, чӣ ба зиқ мешавам? Охи, ин хеле одама аҳамият медодум, уже ман давно ранги лели мешудум, мӯҳом мерехамаш, апаҷон. Ман ягонташ зиқ намешавам. Ӯ видеоро худу дар ограниченный доступ монди. Не, ӯ худаш паспорт, ин хеле нашод документ, нашод чизое ки хатарнока мегирад, Ютуб жалобаш мезанад ё ки ограничение медиҳад. Нагузашт вообще дар студияи Ютуб ограничение истод. 113 шудум, Хуршед мегӯяд, добрый день, апе. Ина акаи Хуршед, апаи добрый ма обуна шуданд. О, ин хеле паспорта ё ки инами алова ягон чизҳои хатарнока Ютуб қабул намекунад, акаи Мустафо. Ссылка добрый мега. Ай, акам буд. А, фаҳмо, акаи Мустафо. Апаи Добриҷон, чо карден, апа? Гуфтум, эфир наомаден, ина омаден хел. Оли гуфтеста будум, апаи Добримон имрӯз наомадан, чӣ шудан? Гуфтеста будум, апаи Добрӣ. Оному апаи Заки блогмонам имрӯз наомадан эфир. Ҳозир мехонам, апаҷон, бахшиш. Навиштум, брат, дӯстеқӣ мега, ина коммент мондам. Кӯдакон мактабда буд, овардум, дер шуд. А, фаҳмо, апаи Добрӣ, фаҳмидум. Салом алейк, ман омадум. Хуш омадӣ, акаи Хуршед, хуш омадӣ. Ай боло гузар, акаҷон. Добрый, 404 шудум, мега Хуршед Носиров. Ина апаи Добрӣ обуна шуданд, акаи Хуршед. Ами ссылкаро бинен ку, мега. Ина ду лайк мондум, акаи Мустафо, даромада шид. Хуш омадем, ҳафт нафар. Ами ссылка бинем ку, раҳмат, Хуршед мегӯям, апаи Добрӣ. Хуш омадем, ҳамакиса ҳафт нафар. Идотон муборак бошад, апаҳо, акаҳо. Шоҳсомон, барои чӣ ман даромада наметавонам дар видеои ту, барои чӣ бошам, мега. Акаи Шоҳсомон, инами акаи дӯстеқимо видеои шумода даромада намешавам, мегӯям. Саломат бошед, добрый, мега акаи Хуршед. Апаҷон добрый, ман шудагӣ, мега Шоҳсомон. Дӯстон, будрои инами қиссаи нава хабар гирем, кадоме надида, будрои як лайка, дизлайка монем ку. Акаи Мустафо, 332 подписаться кардам, бо лайк, коммент, бо зангулаш морам хабар гирем шуду, мега. Чӣ да гана хел шуд, агар Ютуб маҳкам кунад, видео ҷош маҳкам мешавад, партофта намешавад. Инами хеле наметавон, худаш соз мешавад. Ҳамро гирем, удалить кунед, худаш соз мешавад, ака. Шумо ҳам шем, мега. Апаи Добрый, инами Шоҳсамонда обуна шавем, шидай обуна. Акаи Хуршед ҳамиҷа, ака. Акаҷон, як хизматак буд, акаи Хуршед. Неки нагрезен, дӯстон, илтимос, мега. Ҳо, нагрезен, то охир якдигарро дастгирӣ кунем. Акаи Хуршед ҳамиҷа, акаҷон, як хизматак буд. Гап зан, ака. Инами ссылкаи закрепить будрон, як бор хабар гирем ку, чанд просмотр гирифта, чанд лайка, чанд дизлайка, як хабар гирем, ссылка монем, мега. Апаи Добрый. Шоҳсомон, ссылкатонро монен, ака. Акаи Хуршед, инами ссылкаи закрепита хабар гирем, чанд лайк дорад, чанд дизлайк, чанд просмотр, ҳамаро гӯем ада. Ман то охира ҳастам. Админда пурсем айма. Апаи Добрый, инами акаи Хуршед мо ҳар рӯз инами чанд видео мепартон, чанд эфир мекунам, миям моро дастгирӣ мекунам. Ин хеле одат надорам. Ба худо, апа, ман шуморо 2 моҳ пеш подписаться кардагим, апаҷони Добрый, мега. Апаи Добрый, Инами акаи Шоҳзамон шуморо обуна шидагиам 2 моҳ пеш гуфтестам. Касе мегреза ин залили худмон мешавад. Ҳо апаи добрӣ. 482 просмотр, 111 лайк. Раҳмат акаи Хуршед, миннатдорам барои суханмои рад накардантон, миннатдорам ака. Хуршед обуна шудам мега. Акаи Хуршед, кадоми Хуршед ТВ-да обуна шуден ё ки Хуршед Носировда обуна шуда, акаи Мустафо? Як лайк поёни неки. Ол як лайки поёни неки. О туғри акаи Хуршед. Инами эфирои ман ё ки унамун музикаҳои унамун видеои маро бинед, ҳамаш дизлайк дорад акаи Хуршед. Ҳам аҳамият намедиҳад, ҳамаш дизлайк дорад. Добрый ссылката парто мега. Апаи добрый ссылкатона партоем, ина акаи Хуршед ТВ пурсидестанд. Гап нест апаҷони тиллоӣ мега Шоҳзамон. Хуршед ТВ мега. Акаи Хуршед ТВ инами акаи Мустафо мо пурсидестанд. Шоҳзамон шумо чанд канал дорем мега. Добрый день апай. Дӯстон, кадоми ковер тайёр ки метавона нависа? Инами ковер тайёр мекуна нависа? Кӣ метавона ковер тайёр карда? 2 канал мега акаи Шоҳзамон. Ду френс рекордчам ай худмай мега. Рекордчам ай худмай мега акаи Шоҳзамон. Добрый 405 подписаться кардам бо лайку комменту бо зангулаш марам хабар гирен жиду мега. Апаи добрый будурен инами Хуршед ТВ-да обуна шавен қити лайку комментош ина шидан акаи Хуршед 405. Мада шав бо канали додарум мега. Добрый день. Шоҳзамон обуна шудам мега. Акаи Мустафо. Акаи Шоҳзамон будурен акаи Мустафода обуна шавен обуна шидан. Раҳмат ҳозир медром мега апаи добрый день. Гап нест апаҷони тиллоӣ мега Шоҳзамон. Шоҳзамон обуна шав гуфтесан акаи Мустафо. Обуна шавен инами акаи Мустафода. Роҳӣ кун ссылкаша мега. Акаи Мустафо ссылка партоен. Акаи Шоҳзамон гуфтестам. Апаҷону акаҷону бо иҷозати шумо камтар пас меём, инами 2 дақиқа 3 дақиқа пас меём. Эфир мереса инами хел. Леки мардагур то охир бестем нагрезем бо. Ҳо инами хел то охир бестем якдигарро дастгирӣ кунем. Акао апао ҳозир меём 2 дақиқа пас камтар кор дорам меём. Инами хеле эфир мереса звукош қитӣ. Баъзур чахчах кунем, баъзур якдигарро дастгирӣ кунем меём ҳозир. Шудум акаҷон мега, акаи Шоҳсамон, ина ман омадум апо ака. Хоб шудааст ака мега, ина ман омадум. Минус як канал меёрам, ссылка ша як дастгирӣ кун мега. Гап нест акаи Хуршед, фақат сухан кун. Ку ссылка ш биёр акаи Хуршед. Кадоме подписаться кунад бо лайку коммент, манам ҷошта хабараш мегирам. Майли минус мега. Додарҷон Амин дар канали ман дута френд ҳаста. Аму бародари маро як талха кафанемурам бачаи зӯра нашоти ҳурмат. Гап нест акаи Шоҳсамон, ина ҳозир акаи Хуршед як канал гуфтеса, биёра ссылка и каналша, унамо қити ба инами шуморо дастгирӣ мекунам ҳозир. Акаи Хуршед унамо канали гуфта ки ссылка ша биёр, акаи Шоҳсамон ҳозир дастгирӣ мекунам қити Хуршед. Ку биёрин ссылка ша ака. Шоҳсамон гап нест. Инамида шо инамида ҳамеро дастгирӣ кунам ака. Инами брат ма гап нест ҳозир инамин акаҷон Хуршед Носиров як канал аста дастгириш кун гуфт, ҳозир ссылка ша биёра, қати ҳамун якбора дар ҳар ду канал дастгирӣ мекунам. Меша ҳозир инами акаи Хуршед ссылка и канала биёра, ҳозир ҳар дутон дастгирӣ мекунам. Як дақиқа. Акаи Хуршед ссылка и канал ку биёрен. Ёри чо кадан дар кора? Гап нест додарҷон. Майли акаи Шоҳсамон. Ёри чо кадан дар кора? Намедонам акаи Хуршед. Ина ҳами ай ҳозир ака ман қати каналом меём дастгиртон мекунам. Як дақиқа бестен. Ина айними каналом сар мекунам дастгирӣ. Ина акаи Хуршед обуна шудум 5. Ина акаи Шоҳсамон обуна шудум. Шаш нафар хуш омадем ака апаҳо. Ина шаш шидам акаи Хуршед. Ина акаи Шоҳсамон. Дӯстон куҷо шудем? Рафтем се нафар монда. Хуршед, ире чӣ кор кунам, брат, мегам. Чире чӣ кор кунед, акаи Хуршед? Як обуна шем, мега. Будро инами ссылкаро дастгирӣ кунед, акаи Хуршед ссылка оварда. Як обуна шем, гап нест, дӯстҷон, саломат бошед, акаи Шоҳсамон. Акаи Шоҳсамон, ҳаминҷоем, додаҷон. Акаи Шоҳсамон, қатъи онаму канали дигаретон набошам, баъда обуна шен, ака. Камтар подписчикон намереса. Биё инамуро 1100 кунед. Онаму канали дигаретон ки биён маро дастгирӣ кунед, агар набошен обуна, обуна шавед. Ин акаи Хуршед 11 шид. Ин акаи Шоҳсамон. Хуршед бу. Хуршед 9 одам подписаться кардам, дар ссылкат мега. Хуршед ТВ. Бо лайку коммент. Раҳмат, адми саломат бош, акаи Хуршед, фақат сухан кун, акаҷон. Саломат бош, акаи Хуршед, миннатдорам барои дастгирӣ. Миен дастгирӣ мекунам, миннатдорам ай ҳаматон. Гап нест, мега. Саломат бош, акаи Шоҳсамон. Ина 13 шудем, акаи Хусрав. Ҳамонам гап нест, мега акаи Хуршедмо. Беҳтарин дӯстои мо. Гап нест, акаи Хуршед. Ина медонистем, акаи. Шумода гап нест, мега. Гап нест, акаи, миннатдорам, ҳамин қадр дастгирӣ мекунед. Ай ҳаматон миннатдорам, рост гап, дӯстон. Саломатӣ боша, ҳамаш хуб мешавад. Ҳо, акаи Хуршед ТВ, главный саломатӣ. Ин ютуб айсари ин чизи дунё айсари ҳамамон мемонад. Охи дунёда мо абадӣ нестем, то охире нестем ку. Раҳмати Худо, гап нест, акаи Хуршед, миннатдорам. Одамои чётко кам шудестиянд. Ҳо, акаи Хуршед ТВ. Хуршед ТВ, вассалому алайкум. Акаи Хуршед ТВ, инами калуши бепатика дидӣ канали о калуш мега. Инами меюм, акаи Хуршед, инами ники маҳай. Ина шудум, чанд канал буд шудум, акаҳо. Намедонам чанд қити шудум, леки ҳамаи каналам қити шудум. О, калош. Ссылката парто ключ. Ин канали худма аки Хуршедтв дар кор неста, ида подписчик дар кор неста. Ихти инами каналом берам изом бекшум роси гап. Алек калуш мега аки Хуршед. Аки Хуршедтв ин қити барои подписчик ҷамъ куни диги каналор равум изом бекшум роси гап. Инами калуши бепатақ қити. Фаҳмо, инами хеле аки Хуршедтв. Аки Хуршед инами ба баъди эфира ёки пагоҳ хай бинед, мумкин ман худум нависум. Гап нест, додарҷони ман, гап нест акаи Шоҳзамон. Акаи Шоҳзамон як хизматак буд, ватсапда нависем, ҳатман мегӯм унамо хизмате. Як хизмати майдаяк буд. Мумкин оянда боз ҳамкорӣ кунем акаи Шоҳзамон. Акаи Хуршед баъди эфир инами имои мада нависен. Як чӣ гуфтанӣ будум шумода акаи Хуршед? Ключи ман ключи ман мега ключи ман сароӣ созӣ мега. Минус брат чанд солае? Акаҷон, ман 19 солаем ака. 2002 19 солаем. Додар будӣ ман 23 сола. Фаҳмо акаи Хуршед, Хуршедтв фаҳмидем. Гап нест мега Шоҳзамон. Гап нест акаи Шоҳзамон. Унамо канали дигарим жал кашид. 2300 подписчик дошт, ҳайф шид. Қати телефон гап нест мега. Ҳатман менависем акаи Хуршед, баъди эфир менависем. Акаи Хуршед ябу Хуршед чӣ гап шид, ки ҳайф шид. Як телефон доштум, ини акаи Хуршед Носиров медонад. Ба ӯ ҳамун рӯзи чахчах кардем, ӯ рӯз ҳамун рӯз эфир доштум. Эфир доштум, ба акаи Хуршед чахчах кардем, гуфтум бегаҳ сообщество мекунам. Ба ӯ телефон шикаст, лах лах шид. Ӯ телефонда 2300 як канал як каналам 2300 подписчик дошт. Акаи Мустафо хуш омадед. 2300 подписчик дошт. Ба он 20 фаҳмо акаи Хуршед безеб ку. Ба шикасту ӯ канала ман на паролашо медонам, на логиншо, ҳама чиз ай хотири баромадагӣ буд. Ӯ канал ҳайф шид. Магарам айсарам ӯ телефонро соз кунем, ба каналро хушрӯ кунем. 7 нафар хуш омадем апа акаҳо. 8 нафар хуш омадем. Салом алейкум, братишка, сози хуби. Салом алейкум, братишка, сози хуби, иншоалло. Шукронаи Аллоҳ ва алейкум бар салом. Акаи Садои дил хуш омадед акаҷон. Идо муборак бошад. Ҳозир дар куҷои шумо минус? Ман Самарада акаҷон кор кардастам. Хонагоҳ падар модар хобанд. Шукронаи Аллоҳ акаи Садои дил. Ай шумо соз, ҳама каса созем, падар модар хонагоҳ ҳама соз акаи Садои дил. Идо муборак бошад бори дигар акаи Садои дил. Акаи Садои дил ку дизлайкаи бобогӣ монем ку? Лайкай, дизлайкай кадомеш мефурам монем ку? Раҳмат братишка, ту ҳам табрик. Раҳмат акаи Садои дил, акаи Меҳроҷ, миннатдорум. Ку лайкай, дизлайкай монем ку, яқа эфирмон зеб да. Худованд ҳамеша сарбаланд, хонаобод бошед, бародар Минус. Шумо ҳам ҳамчунин, акаи Хуршед. Миннат дорам, акаи Хуршед ТВ, барои суханҳои хуб. Номто Муниса не, акаи Хуршед, номи ман Минус нест. Ин каналда ман пеш Минус мепартофтам, баъди ҳамун номаш Минус монда. Номи ман дига чи, ака? 37 шудум, брат, кадомиш дизлайк мондааст. Э, охи туғрия, акаи Садои дил, акаи Меҳроҷ, ҳамаш туғрия. Садои дил салом мега, акаи Хуршед. Хуршед алейкум салом. Сози хубӣ, брат, мега акаи Меҳроҷ. Сози хубӣ ҳамакси мега, акаи Хуршед ТВ. Саломато, кору боро ҳама соз, брат, мега акаи Меҳроҷ. Шукри Худо, ака, маде обуна шем, мега. Акаи Меҳроҷ, инами Хуршед Носиров ба инами Хуршед ТВ-да обуна шем, ҳатман обуна мешам. Шукронаи Аллоҳ, хубам, хубем, Хуршед ТВ, аз шумо пурсем, мега. Шукронаи Аллоҳи бузург, нағз, мега акаи Хуршед ТВ. Садои дил ссылка партом, мега Хуршед ТВ, акаи. Ҳозир обуна шудам, акаи Садои дил, акаи Хуршед ТВ. Ина ссылкаи акаи Садои дил. Будрен, акаи Хуршед, обуна шавед. Додарҷон, ссылкаи закрепить кун. Гап нест, акаи Садои дил, Меҳроҷ, сухан кунед, ака. Садои дил 574 подписаться кардам, бо лайку коммент хабар гирен шудум, мега. Акаи Меҳроҷ, хабар гирен Хуршед ТВ-ре. Не, закрепить кардам, акаи. А, ише бояд закрепить кунем, а? Бахшиши ноз. Не. Садои дил 782 шудум. Хуршед ТВ шудум, брат, мега Садои дил. Паҳ, акаи Меҳроҷ, ҷангум нака, акаҷон, обуна нестум ин канал, қити обуна нестум, ина обуна шудум, 790 шудум, акаи Садои дил, бахшиш. Обуна нестум, ина обуна шудум. Як ҷаҳон ташаккур, ака, мега Хуршед ТВ. Ина 780 шудум, акаи Меҳроҷ, бахшиш, обуна набудум, ёки Ютуб гирифта тозашон карда. Обуна шудум. Ина ҳозир акаи Меҳроҷ, ин канали дигаритон нестай? Ӯ каналтон чанд подписчик дошт? Ку 100 буд ё ки 110 подписчик буд? Ӯ ҳамун канал ё ки канали дигарияй? Ай, канали дигарӣ буда. Бегоҳ эфир дорум, насиб бо дигар канал дастгирӣ мекунам. Акаи Садои Дил, акаи Меҳроҷ, майлаш хайр, дар паноҳи Худо бошем. Бо алоқадем акаҳо, вақти хоб мо шидеста. Худованд ҳамеша сарбаланду хонаобод бошем ҳаматон. Майли, акаи Хуршед ТВ, дар паноҳи Худо бошем, Худованд нигаҳбон бошад. Боз биёен, акаҷон. Ягон гапи ноҷоз зада бошам ки хафа карда бошам, бахшиш, акаи Хуршед ТВ. Садои Дил мадашин. Брат, ӯ канали жалоб сахт задан. 3 моҳ. А, фаҳмо. Хоб, хоб, брат шудам тона мега. Акаи Садои Дил, ҳозир ман қатъи каналҳои дигарӣ меом, дастгиритон мекунам. Мумкин эфиртон рафта натонам. Бахшиш, акаи Садои Дил. 114 шудум мега. Беҳтарин Садои Дил мега. Акаи Меҳроҷ, қатъи каналҳои дигаритон биём, ман ҳозир қатъи иними ссылка и закреп итонро ман дастгирӣ мекунам. 39 лайк айноми бобоҷон. Ва алайкум вассалом, раҳмат барои лайкҳо, бобоҷон, хуш омадӣ. Ина ключ у додум, бобоҷон. Бобоҷон, ссылка и каналта биёр, дастгирит мекунам ҳозир. Акаи Садои Дил, қатъи каналот биё, мара дастгирӣ кун, набошӣ шав, марам ҳозир қатъи каналом дастгирит мекунам, ака. Гап нест, братишка. Ина ман сар кардам, акаи Садои Дил, Меҳроҷ, биё қатъи каналот, лайк мон, набошӣ обуна шав. Камтарак намерасам адам подписчик. Садои Дил обуна шудам мега. Садои Дил обуна шудам мега. Саломат бошед, дӯстон. Ина 778 шудум, бобоҷон. Ина ссылка и закреп ида обуна мешем. 792 шудум, акаи Меҳроҷ. Акаи Мустафо, ҳозир мебинем. 336 шудум, акаи Мустафо, қатъи канали навом, акаҷон. Дӯстон, имконият боша, инами ссылка и канал партоем. Инами шах мешавад. Дӯстон, ссылка и канал биёрен, инами видео медорам, эфир мечаспад. Акаи Мустафо, ссылка и каналтон. 793 шудум мега. Раҳмат, бираҷон. Акаи Мустафо, имконият боша, ссылка и канал биёрен, ин ки вақте видео медорам, мечаспад эфир. Бо қатъи дига каналам дастгиритон мекунам ҳозир. Ида шидем. Фильм ужасный шидем. Лайкҳоро мегирем. Ҳозир ина кадомеда обуна бошам, ҳатман обуна мешавам. Хуш омадем, 5 нафар. Раҳмат, акаи. Салому алайкум, Муҳаммад Теҷике. Ва алайкум вассалом, хуш омадӣ, Муҳаммад Теҷике. Ҳозир ключ метум, апаҷон. Идон муборак боша. Ҳозир як дақиқа пас ключ метум, бахшиш. Ҳозир ними акара дастгирӣ кунам, ҳозир ключ метум. Ман просто видео ссылка партонем, ки канал маҳкам бинен. А, фаҳмо, ака. Марам дастгирӣ кунен мегӯям. Акаи Хуршед, ҳастем. Ку як дастгирӣ кунем. Дӯстон, баъд ссылка ҳои болорафтагитонро гирен, кур кунем. Бобоҷон, инами шумоам гирен, акаҷон, ссылка тонро кур кунем болорафтагиҳоша. Хуршед бира шудум, сардор девона. Лайк мон, акаи Меҳроҷ, саломат бошед. Идои шуморо муборак бошад. Раҳмат, апаи Маҳмад, ҳозир ключ тон метум. Як дақиқа пас, апаҷон. Ҳозир ключ тон метум, дастгиритон мекунам. Ку акаи Мустафо, ҳастем. Бобоҷон да ҳастем. Як дақиқа, апаҷон. Ин ҳозир қатъи канали главный биём. Сардор, гап нест мега Хуршед. Ҳозир ҷавобтон метум, ҳам ключ тон метум. Як дақиқа. Ман рафтам дальше, баъдтар мемонам, кор баромад, братишка, бо меём насим. Гап нест, акаи Меҳроҷ, боз биё. Ина ключ, апаи мама, ключ а гирен. Чида Чида 42 лайк, 17 дизлайк. Ҳо, ина апаи Маҳмадҷон, инами мода шуда, дизлайк монӣ мода шуда. Ин ошта аҳамият наметиҳем апа. Ҳозир мода шуди ку? Мустафо аки филм ужасный обуна шудум мега. Ина ключтон додум апаи мама, ссылка партоен, дастгиртон мекунам. Ссылкаи каналтонро биёрен. Иниш хити нестем. Апаи мама гиҷо шудем, ссылка партоен ку. Ина 338 шудем. Салом олами орзу. Ва алайкум барсалом апаҷон, хуш омаден. Идо муборак бошад. Созин хубен, шукронаи Худо апаи орзу. Худтон созин, саломатиҳо соз. Идо муборак бошад. Ҳозир ключтон метавонам апаҷон, як дақиқа. Хуршед қисса ҳозир мегум. Дӯстон, будурен қиссаи навро дастгирӣ кунен. Ҳамиҷа дем. Ссылка партоен, обуна шуд. Мама теҷике. Кида нестем, филм ужасный. Ина 782 шудум. Раҳмат, диди ҳаматон муборак, саломат бошед апаҷон. Дӯстон, баъд будурен ссылкаи қиссаи навро дастгирӣ кунед. Ҳозир ключ метавонам апаи орзу, як дақиқа. Ина апаи орзу ключи гиред. Просто ина аки Мустафо да ҳастем, ин қити садои дил. Маҳмадҷон ҳамиҷе мега. Маҳмадҷон ҳамиҷе мега апаи орзумон. Касе ки обуна шудам, комменташ қити обуна шавед, илтимос мегӯянд акаи Мустафо. Дӯстон, якдигарро дастгирӣ кунед. Ҳозир апаҷон дастгиртон мекунам, як дақиқа. Мама теҷике ина 1400 шудум. Ҳо, Наргиз дидум, додарак эфир дорад, дастгирӣ омадум. Раҳмат апаи Маҳмадҷон, миннатдорум. Филми ужасный ина 783 шудум. Акаи бобоҷон. Мама теҷикида ҳастем. Ина 796 шудум Меҳроҷ. Мама теҷики шудум мега. Апаи мама будуро инами филм ужасный ду обуна шавем, обуна шудай. Апаҷон. Обуна шудам, лайк, коммент шумоям шавен мега Мустафо. Акаи Мустафо инами апаи олами орзуда обуна шавен. Ай бегази худо ягон кас намешавам мега. Намедонам аки ку гавзане обуна шавем, обуна мешавам ҳатман. Ужасный ссылка пурсидастанд апаи мама. Садои дил ина 797 шудум акаи Меҳроҷ. Апаи мама ина обуна шудум апаҷон. Филм шудум мега апаи мама. Апаи мама як хизмат намекунем апа, неки нагрезем мега филм ужасный. Ино намегрезем, то охира дастгиртон мекунам. Акаи филм. Хуш омадем ҳама кисе апаҳо акаҳо. Холаи Маҳмадҷон мега плачи. Раҳмат мега. Саломат бошед. Хуш омадед ки плачи. Ин апаи Маҳмадҷон обуна шудум. Наке мерод. Дӯстон, ба канали видео як қиссаи нав буром дига, будурен дастгириш кунед, кадоме надида. Мустафо 82 ман обуна шудам мегӯям. Идатон муборак бошад, холаҷон мегӯяд плач. Аки Мустафода ҳастем. Ҳамин рӯз 800 мешавам, мегӯяд филми ужасне. Насиб меша ки филм ёш қити ҳастум. Апей мама ина обуна шудам. Гап нест, родной. Саломат бошед, ки филм намегрӯзам ман. Филм обуна шудам, охирон видеом панҷум лайк мондум мега. Филм инами апей олами орзуда будро обуна шав, обуна шудан. Ман чӣ хизмат додар. Як сабшеси намекунӣ, инами қиссаи нав партофтум каналамда 2 рӯз пеш. Агар имконият бошад, як сабшеси кунӣ, аймарам сабшесам гирён шид, ҳатман сабшес мекунам. Кадоме гап нест мега филм ужасне. Саломат бошед. Кида нашидем? Шидем. Хуршед Носиров обуна шавем мега. Будурен якдигартон дастгирӣ кунед, апаҳо, акаҳо. Ёш қити ҳастум. 116 Хуршед мега. Апей орзуда ҳастем. Ина 800 шид садои дил. Муҳаммад Теҷикӣ ина обуна шудам, апаҷон. Филм ужасне шудум, апей орзу мега. Ҳастум бобоҷон. Ина садои дил 801 шид. Раҳмат филм мега апей орзу. Филм ужас ссылката партом мега. Филм ужас ссылкаи каналто пурсидеста Хуршед Носиров. Ина 800 Не, апей мама обуна шудам, апей. Хуршед 117 обуна шудам мега. 787 мега Хуршед. Хуршед апей орзуда обуна шав, акаҷон. Ина 803 шудам. Инами ҷесбуро. А, фаҳмо. Филмда ҳастем. Дигарода ҳастем. Апей мамаро мебинем. Ужас мега Хуршед. Ужас ссылка мега. Олами орзу ссылка партом мега. Апей Наргиз ссылкатонро партем, ҳозир Хуршед обуна мешавад, апаҷон. Ина акай Хуршед ссылкаи апаи Олами Орзу будина обуна шавед. Хуш омадед. Дӯстон куҷо шудем? Олами Орзу шудум мега. Апаи Наргиз ина Хуршед обуна шуд апаҷон. Раҳмат гуфтестам апаи Орзу. То охираш бошед марам ҳастум мега Хуршед. Дӯстон якдигарро дастгирӣ кунед, баъд ссылкаҳои болорафтагиро кур кунед. Инами як ссылка кур кунед, ҳеҷ гап нест, кори осон да. Ина апаи Орзу ссылкаҳошонро кур кардестам. Филм ужасный акаҷон, шумоам гирен ссылкаҳотонро кур кунед. Ужас 787 шудум мега. Дӯстон куҷо шудем? Салом Ёсумиҷон оча. Ва алайкум барсалом апаҷон, хуш омадед. Ина кулуҷ апа. Алейкум мега Хуршед. Хуш омадед апаҷон. Чо кардем саломато соз хуб апа. Хуш бошед мега, саломат бошед шумоам апаҷон. Созӣ мега Хуршед. Ҳамун эфири бегая. Ҳо, ҳамун эфира апаҷон. Унаму эфираи. Оли накуштум. Не 3 соату 20 минут шида апаҷон. Раҳмат дӯстам. Гап нест акай бобоҷон. Гап нест родной мега. Будрон якдигаротон дастгирӣ кунед. Апа Ёсумин куҷо шудед апа? Арилатиҷи салом ба ҳама. Ва алайкум барсалом Арилатиҷи Николичи гирен. Хуш омадед. Идо муборак боша Арилатиҷи. Хуш омадед. Арилатиҷи обуна набошед, обуна шавед, лайк монед, ай боло гузарен ака. Э бача қисса чӣ тоза мекунам мезанам. Дӯстон будрон қиссаи наве дастгирӣ кунед, ҳозир ссылкаша закрепить мекунам. Будрон як дастгирӣ мекунед, ҳамун Қиссара. Лайка, дизлайка монед, дастгирӣ кунед. Ҳозир ссылкаша закрепить мекунам, арлатижи будурен дастгирӣ кунед. Ҳозир ман ссылкаша гирам. Ёсаминҷони очаш. Ёсамин вақт ёфти будро видеои маро тамошо кун мега. Ёсамин вақт ёфти будро видеои маро тамошо кун. Чӣ инами ссылкаша скачать карда нашидам? Арлатиҷи куҷо шудӣ? Ман аслан обуна шумоам шавем мега. Дӯстон будурен якдигарро дастгирӣ кунед. Арлатиҷи инами ссылкаи закрепита як хабар гирем, қиссаи навай, видеои навай. Будурен як лайка, дизлайка монен ку. Ку ссылкатонро партоен ку арлатиҷи ку бину. Ссылкаи каналтонро партоен, агар набошу мешавем. Ёсамин гап нест, зинда бошед, мегӯяд Хуршед Носиров. Арла шавен мешам шумода. Арлатиҷи инами Ёсаминҷонда обуна шавен, ҳатман меша обуна. Арла мада бишав мега. Арла инами Ёсаминҷон ба акаи Хуршед обуна шавен, ҳатман обуна меша. Ба инами ссылкаи закрепитан хабар гирен арлатиҷи. Обуна шавен мешам то охире. Арлатиҷи шумода ҳастум ман. Ҳастум ака. Ака будурон қиссаи нава хабар гирен акаи арлатиҷи. Як подлица айноми ма гап нест, филм ужасный миннатдорам акаҷон. 875 шудум, боз занголаш арла Хуршед Носиров 876 арла шудум бишем мега. Арла будро инами Ёсаминҷони очашта обуна ша, ба Хуршед Носировта обуна ша, ин обуна шидан. Будро якдигарро дастгирӣ кунед. Ба инами ссылкаи закрепитан хабар гирем. 877 ина се нафар ҷошта обуна шидан. 875 апаи Ёсамин, 876 акаи Хуршед, 877 филм ужасный обуна шидан се нафар. Будурен шумо ҳам шавен обуна, қити лайку комментош. Акаи Хуршед, инами бизнеси наву кардем. Чӣ маслиҳат метиҳӣ акаи Хуршед? Як бизнеси наву кардем. Мо ҳам кардем, чӣ хеле нестем обуна. Чӣ бизнес? Инами мегум аэропорт нос бизнес кунам акаи филм. Инами аэропорт як дукон кушоем, нос бизнес кунем. Ина раҳорам ҳушидан ай Тоҷикистон ё ки айҷа бисёр меран. Мегум инами аэропорт. Арале нагрез ки баъд нига мега Ёсамин. Неки бизнеси зур меша акаи филм. Зур меша, инами раҳо ҳушидестан соз меша. Тенҷ ку, ҳо тенҷ ака филм. Агар инами хоҳӣ биё ҳамкорӣ мекунем ҳардумон. Инами як дукон мекушем, ҳар думо савдо мекунем. Якаи филм. Апа Ёсаминҷон, 76 берӯзи танҳо буд шудум мега Арилатиҷи ине. Арилатиҷи инами Хуршед Носиров ба инами филм ужасный да обуна шавен. Хуршед Носиров 877 шид, акаи филм 877 обуна шид ҳардуш. Будрен обуна шин. Раҳмат Арилатиҷи мега Ёсаминҷони очаш. Апа Ёсамин инами бизнеси навда чӣ мегӯен? Мешавад дафш кун ман да пушти сарам дард мекунам мега. Охи одат мекунӣ филм, охи камтарак бес одат мекунӣ. Хуршед брат, ман ҳастам шумода мега Арилатиҷи. Инами филмда ҳастен аки Арила? Будра инами филм ужасный да обуна шавед. Тубангу астағфирулло бигӯ акаи филм. Арила гап нест мега Хуршед. Дӯстдақиқа хуш омаден ака. Арилатиҷи инами акаи дӯстдақиқида обуна шавен, ҳатман обуна мешавем. Будра инами дӯстдақиқида шавен. Гап нест апа мега Арилатиҷи. Будра инами дӯстдақиқида шавен мешавад. Рамшод 58 лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом апаи Рамшод, хуш омаден апаҷон. Созен хубен иншоалло. Созен хубен додар. Шукронаи Аллоҳ апаи Рамшод. Ай шумо пурсем, худтон созен? Идатон муборак. Ай шумо ҳам низ муборак апаҷони Рамшод. Аралая мега филм. Хуш бошен додар. Даф кунед носати ки кор наёфтен то ба. Охир бизнеси ништияк ай охир апаи Ёсаминҷон. 789 шудум брат мега. Шукри Худо соз раҳмат. Ҳамеша соз бошен апаи Рамшод апаҷон. Ина филм ина обуна шуд. Раҳмат мега филм. Охир бизнеси соза инами як халташа 100 рубля инами хеле ку гап зан, чӣ гап занам. Дӯстон ба инами ссылкаи закрепитам хабар гирен. Арилатиҷи филм ужасный будуна инами ссылкаи закрепита хабар гирен видеои нава. Бизнесмен мега биё ҳардумон шерикӣ инами бизнес ӯй мекунем. Акаи Хуршед, акаи филм не гуфт ҳамкорӣ намекунам гуфт. Биё қити худот ҳамкорӣ мекунам. Раҳмат додар, шумоям ҳамчунин саломат бошед апаи Рамшод, миннатдорум. Ёсаминҷон созӣ гуфтаистам апаи Рамшод. Апаи Ёсамин ки ҷо шуди апаҷон? Кадом тараф? Самара ака, Самара. Инами аэропорти Самарда бизнес мекунӣ. Рамшод сози хуби дуконаҷон мега апаи Ёсаминҷон. Акаи филм, хай ба бо камтар дига фикр кун, агар маъқул шид ина биё ҳардумо ҳамкорӣ мекунем. Соз мешавад неки. Бузургмеҳр диги салом ва алайкум барсалом бузургмеҳр, хуш омадӣ ва алайкум барсалом. Идод муборак бошад ака. Теҷаки биё баъд ҳамкорӣ мекунем. Уҷа харидор нест филм. Инамиҷа бизнеси тенҷ мешавад, хеле гизала бизнес мешавад. Теҷакида ҳам инами ҳар як остановкада ҳастай онамун чизе гуфтаистам ку. Ужас носта биё, ужас носта биё мега Ёсамин. Ужас носта. Як кас намереса мега филм. Ҳозир инами барои ту, барои инами суханот ман ёфтум. Кору набошад. Куби ина 790 шуди филм. Будро бин 790 шуди яку. Филм ужасный. Носта биё бача. Кулуч раҳмат дуконаҷон созем идора нағз гузарондем мега апаи Ёсамин. Бузургмеҳр кулучуд метун ба ссылкаи боло рафтикита кур ку. Гап нест родной. Саломат бош акаи филм. Носта биё бача, носта биё. Бузургмеҳр кулучи гир ба ссылкаи болота кур ку. Дӯстон ба ссылкаи боло рафтикитонро кур кунед, айса ссылка партоед. Ёсаминҷон ҳамкорӣ мекунӣ қити мега. Охир ӯ идеяи ма филм ужасный, ӯ идеяи ма ку ӯ бизнеси се нафар намешава. Инами ду кас соз худаш. Доимо соз бошен Ёсаминҷон. Доимо соз бошен Ёсаминҷон. Ҳо нағз гузашт админ брат ба 29 канали шав Бузургмеҳрҷон садқат шавам. Ака инами ҳозир ман 29 канал дошта бошам гап нест мешум. Ман 29 канал ҳозир надорам. Як телефон доштам, ӯ ҳайф шид, ӯ дунё рафт. 18 канал дошт ӯ телефони дигарим. Ӯ телефонро ай даст додем. 29 канал надорам ман ҳозир. Хуш омадем 6 нафар. Ма оби теҷикида мегзарам. Ма оби теҷикида мегзарам. Дӯсти шав ман шудум мега. Акай дӯсти ҳамиҷа бошен обуна шавен инами арлада. Обуна шавен то охира мешам мега. 171 шумо бузургмеҳр инами Хуршед Носировту будро обуна шав 171 обуна шида. Будро то охира дастгирӣ кунед якдигаре. Апай Рамшод киҷо шидем апайҷон? Ҳо нағз гузашт Ёсаминҷон мегӯям. Апай Рамшод рафтен? Апай Ёсаминҷон? Ма оби теҷикида мегзарам мега филм ужасный. Ҳо созай неки. Арла инами дӯсти қида обуна коммента ёки лайк монед ҳатман обуна мешавад. Ӯ ака беҳтарин инсонае. Инами чанд видео партои дастгирит мекунам. Ман ҳастам ҳамин ҷа мега апай Рамшод. Ҳа фаҳмо. Ман хаёл кардам рафтем ҳардутон. Хусравҷон Носиров. Салом идо муборак. Ва алайкум барсалом. Хуш омадем акай Хусравҷон. Хуш омадем. Ини кулиштон ака. Имрӯз зодрӯз доштум. Акай бобоҷон садсола шавем. Чӣ орзу дорем ҷомеаи амал бошад акаҷон. Шожем мега созум апай Ёсамин Бузургмеҳр 172 шудум шав мега Арлатиҷӣ. Ёсаминҷон чо кардосед мегӯянд апай Рамшод. Эфир кадом ягон кас наёмад. Охир инами шумо вақтҳои беодамида эфир мекунед ба кӣ меравад эфиротон? Инами вақтҳои соз вақтҳои ништиякда эфир кунед. Бизнеси чӣ ҳуй мекунӣ? Мегӯм инами аэропорти нос бизнес кунам акай Хуршед. Ина хоҳӣ биё ҳамкорӣ мекунем акай Хуршед нос бизнес инами аэропорти Самарада. Э раҳмат дӯстам саломат бошӣ акай бобоҷон. Апай Ёсаминҷон ҳеҷ Рамшод шиштам мегӯянд. Шудум ша ҳатман гап нест баъд ҳатман мешавад ӯ дӯсти ҳаққи беҳтарин инсон ҳама вақт дастгирӣ мекунад акай Арала. Хит кун 22 даромадем. О акай бобоҷон уже ай ман хиткунакум сӯхтай. Ёсаминҷон э духтар хоб надорӣ мега апай Рамшод. Нос гум кунедтон э мега апай Рамшод. Арча намондай ку ба умр ин хеле нагӯ апай Ёсаминҷон. Оли унаму акай бобоҷону ай сад гулуш як гулуш нашукуфтай ба фикрам. Умр обуна шавем мешум то охира мега Арлатиҷӣ. Будро якдигарро дастгирӣ кунем дӯстон апо акаҳо. Умр арчо хуш шудам. Хай чо кунем мега филм ужасный. Инами умри одамизод ранги овай мегзара мерава. Ӯ рӯз марам кӯдак будум ина 19 сола шудем. Ӯ рӯз ягон чӣ фикр намекардем, мегаштем, мехӯрдем, ҳамаро ғам медодем, устодоро ғам медодем. Ина мактабам буд шид. Ина 19 сола шудем. Хай чо кунем мега филм ужасный дальше. Апай Рамшод ку гап зад баехи ҳамин духтаро отказ мекунанд. Баехи ҳамаи духтаро отказ мекунанд. Оли ёфт мешавад акай филм ужасный. Акай Хуршед ки ҷо шудӣ? Баъди бизнес фаҳмидам худут ҳами кушода нашудӣ акай Хуршед бизнесҳоро. Мегӯм бирен як сартон ду сар кунем, мегӯм месен лайк гуфта. Бародарон ман каме дертар медорам. Майли ака арлатиҷи боз биен акаҷон. Мегӯм бирен як сартон ду сар кунем, мегӯм месен лайк гуфта. Инам инҷа як саршон ду сар мекунем. Бобоҷон инами арӯс дошта боша, биё инамиҷа никоҳ мекунем. Ман рафтам апай Рамшодҷон куҷо мерем? Апай бесен чахчах кунем. Мерем ба. Бесен чахчах кунем охе. Даҳ нафар хуш омадем. Апао ако. Апай Рамшод бесен чахчах кунем апаҷон. Пули қалинга кор кардан дар кор. Инами айшоти лайксум кор кардни чи ака? Апай Рамшод, апай Ёсимҷон, худтон як канал ҳуй кунед охе. Бачам гиря кардааст. Майли апай Рамшод, апай кӯдактон шавем апаҷон. Рамшод дар як ҷо бошӣ, охе омадӣ чо медавӣ меравӣ. Рамшод дар як ҷо бишӣ, охе омадӣ чо медавӣ меравӣ. Мегӯяд апай Ёсамин. Ҳо рост мегӯяд апай Ёсамин. Лекин фарзандшон гиря дошта, барои ҳамон рафтам. Апай Ёсамин як канал ҳуй кунед охе. Ё дар кор нест як канал. Акай бобоҷон гав зад ку акаҷон. Лайли лайли шабу гулзор мерам. Мегӯм 25-умша бигирем. Мегӯм 25-умша бигирем. О соза акаҷон. Лекин ман ягон арӯс надорам бобоҷон. Не, мада дар кор нест. Язнам намемонад апай Ёсамин. Ёсаминҷон таробеҳ тамом шуд. Бо язнат ҳамин ҷа. Фаҳмо апай Рамшод. Ҳо Рамшод рав мегӯяд. Не, нос нагӯ мегӯяд. Хуршед. Ҳозир бесен. Не, нос нагӯ, майли намегӯм дига акай Хуршед. Мегӯм 25-умша бигирем. Ҳо туғри ака биги охе. Ҳо намемона. Фаҳмо. Апа Ёсаминҷон фаҳмидум. Ёсаминҷон чанд солаен? Ӯ апа ду фарзанд дорам, оилаи обод дорам акаи бобоҷон. Хусрав шудум ҳажда шавем мега. Хусрав будро инами Ёсаминҷонда обуна шавен. Мегӯм 24-таша шу додем, ягонташ раҳмат нагуфт. Аку 25-умша бигирем. Фаҳмо ман хит кардум 25 арӯс дорем. Лекин ман якша айдаст додум акай бобоҷон, якша калон кардум ӯ рафт. Хонаи обод дора. Мо арчаем гузаштем уже. Мо арчаҳам гузаштем ужас мега. Дарахти чинорда омадем апай Ёсамин. Чинорда омадем. Мо арчаҳам гузаштем мега. Ака моам ранги худем додар гап нест ака. Апай Ёсамин механдад. Ёсамин пай намедонам мега Хуршед. Чинорам гузаштем мега. Ҳо, чинорам гузаштем яки бобоҷон. Қариб ҳамномем бобоҷон. Хуш омадем панҷ нафар. Ку гавзани апаои ака чақчиқи зур рафтесане ки ку гавзани. 22 мактуб 2017 мактаби кадем инженер кадем янга чӯ кард. Чира наметавонад Хуршед мега. Куҷо ман наметавонам. Чира наметавонад ки Хусрав? Обуна шуд наметавонад ё ки ссылка даромада наметавонад. Ёсими ссылкаат намедроя мега. Ёсими ссылкаат намедроя мега. Ина даромад ку. Чире намедонад Хуршед? Шумо чанд солае намедонад апаи Ёсамин унамо филм ужасне. Барои амо Хуршед гуфт. Ссылкатонро имод роӣ кунед. Ҳаматонро мешавад через инҷа нашуд. Хусравҷон ака чанд канал дорӣ акаҷон? Ман як эфир кунам ку ягон кас мия мега. Уже дери шида ки бобоҷон бо канали бобоҷон медиҳе. А фаҳмо акаи бобоҷон. Гап нест. Акаи Хусрав чанд канал дорен шумо? Нависен ку. Бо то гурда миём майли акаи бобоҷон гап нест боз бибин акаҷон. Акаи Хуршед апаи Ёсамин куҷо шиден? Рафтен апаи Ёсамин апаи Хуршед акаи Хуршед. Ссылка намедроя мега акаи Хуршед. Вообще ягон чиз наметавон чера инҷа. А фаҳмо. Акаи Хусрав чанд канал дорен шумо? Ака? Хусрав ишта дароин комментумда лайк монед. Давай намедроя мега. Ку ссылка яки? Ина Хусравҷон обуна шудум. 19 ака. Обуна набудам, обуна шудам. Ина акаи Мустафо хуш омаден. Будроин дӯстон якдигарро дастгирӣ кунед. Ӯ як канал дорад. А фаҳмо акаи Хуршед. Дар телефони ман ссылкаотон кор намекунад. Фаҳмидум акаи Хусрав. Интернет мечаспад, ба зудӣ намекушояд. Фаҳмо акаи Мустафо. Эх хай майли идда биё ага не мега. А фаҳмо. Рости гап апаи Ёсамин имрӯз ман ид меҳмонӣ рафтанӣ будум. Эх хай майли. Ку гавзане апа ина боз ина му шаб эфир кардум. Шаб эфир кардум 229 просмотр дошт. Просмотрши тоза карда ҳозир 105 просмотр монда. 229 просмотр дошт. Куҷо мега? Ман як дорам, ҳамеша намефаҳмам. Инамон тарафҳои шумо, инами тарафҳои Маҳмадулло аке, тарафҳои аке Хуршед рафтанӣ будум ман. Имрӯз апаи блогзакӣ наомаданд, эфир ҳар рӯз меомаданд. Э напурсида ихел мекуна ами ютубе чика нами боло равем. Ҳо инаме хеле мекуна. Чӯ наомаден охай? Охи суму билет надоштум ба пе Ёсамин. Ҳо ютуб бисёри бад ғам додест акаи Мустафо. Ҳамин рӯз медонед аймара 9 соати ютуба тоза кард, 990 просмотр тоза кард. Бо ҳозир гирифта шаб эфир кардум 229 просмотр дошт. Ҳозир дидум 105 просмотр дорад. Гирифта бисёриши 124 просмотр тоза карда ютуб. Ба ғайри 990 просмотр ҳамин рӯз саҳари тоза кардагиш. Ҳамин рӯз 1000 зиёд просмотр, 1100 просмотр гирифт тоза кард. Як одами дигар дар кор. Акаи Мустафо ида ҳастен, Ёсаминҷон ҳастен инами Хуршед. Безеб кӯҳо, безеби бада акаи Мустафо. Ҳамин рӯз обши 1100 просмотр тоза кард. 1100 қатъи 9 соат. Бисёри бад ғам додеста. 9 соат баъд 1100 просмотр общий просмотрош, общий просмотрош 1100 просмотр гирифт. 8216 просмотр дошт. Ин ҳозир бинед чанд просмотр дорад. 7226 просмотр дорад. Общий 1100 просмотрш гирифт. Оли бишин Хуршед меомадаги сегум кас мегӯям апи Ёсамин. Ҳо оли мия. Наомадӣ мега. Охи суми билет надорам, ай қавра мерем аки Хуршед. Оли бояд камтар дига кор кунем, ба ватан мерем насиб иншааллоҳ. Камтар дига кор кунем. Акаи Мустафо ҳаминҷоян ака? Инами ссылкаи закрепита гирен имо ёки телеграм, ватсап дошта бошен, роҳӣ кунен. Идона гирифта? Не акаи Хуршед, ҳар куҷо идона мегирем. Акаи Мустафо ҳаминҷо бошен, инами ссылкаи закрепита гирен, поделиться кунен имода ёки ватсапай, инстаграмай, телеграмай, кадом сайте дошта бошен поделиться кунен. Админ Аниса читон мешавад? Аниса рости гап подписчики ма, ӯ як ранги хоҳара апаҷон, ягон фикри бад надорам. Просто меомад инами дастгири мо мекард. Салом алейк, ва алейкум вассалом, хуш омадӣ Ёсамир. Идо муборак бошад дӯстон. Вассалом, хуш омадем мега Ёсаминҷон. Хуш омадем Ёсамир. Ӯ просто як подписчик буд, ҳар рӯз меомад қати каналош дастгирӣ мекард. Инами лайк мемонд, эфирро меистод, подписчик ҷамъ мекард худуште. Ва инами меда ёрдам медод. Имрӯз Марьям Медиа наомад, апаи Заки блог наомаданд. Ӯ ҳар рӯз меомаданд, хабармон мегирифтанд. Ёсамир брат чо кардӣ? Инами ссылкаи закрепита будро Поделиться кун имоде WhatsApp ёки Instagram поделиться кун брат, иқи просмотри соз гира, результат соз бита. Пагоҳ 3 рӯз мешава, просмотри соз нагирифтае. Ман Шӯҳратҷон қобилов мегӯям вай дугона. Шумо апаи Шӯҳратҷон унаму апаи Анисаро гуфтесен, апаи Ёсамин, ман Анисаи дигариро гуфтесен, хаёл кардам. Ӯ апаи Аниса ҳамсоя мешаванд, апаи Ёсамин. Ман хаёл кардам, як подписчикам аста Аниса тиҷи, ман ҳамро гуфтесен гуфтам. Хаёл кардам. Ӯ апаи Аниса унаму Шӯҳратҷон ҳамсоя мешаванд, апаи Ёсамин. Иҷо бо ман як подписчик дорам, номаш Аниса, Аниса тиҷи мондагӣ номи каналша. Ман Шӯҳратҷон Қобилове мегӯям, вай дугонаам, ва ё ҳамсоя мешаванд, апаи Ёсамин, Шӯҳратҷон. Акаи Хуршед ки ҷо шуд, акаи Мустафо Ёсаминро ки ҷо шудем? Худашон ё хонаводаи шавҳараш ҳамсоя мешавад. Худашон, апаи Ёсамин, худашон. Ман шом хондум, бо омадум. Хуш омаден, апаи Добриҷон, хуш омаден. Созакин, хубакин, саломатиҳо чӣ хел, апаи Добрӣ? Ман шом хондум, бо омадум. Худи апаи Аниса мода ҳамсоя мешаванд. Фаҳмо. Инаме хеле, апаи Ёсамин. Шукри Худо, созем. Ҳамавақт соз бошен, апаи Добрый день. Апаи Добрый день, як чӣ пурсум. Шав унаму эфири маро повтор монда будем ё ки не? Як одам дар кор, 118, як одам дар кор, 186 чени динангӣ. Апаи Добрый день, агар имконият боша, ҳамон канали дигаритон ки биен, инами Хуршедҷонда обуна шавен, апа. Биен ҳамон қати каналда ҳамин акама дастгирӣ кунен, акаи Хуршеда. Салом алейкум, бародаро, ҳамин канали мада як подписаться кунем, марам подписаться мекунам. Ва алейкум барсалом, садои дилҳо, хушомадӣ, идод муборак бошад. Не, намедонам. Не, намондам. Фаҳмо, апаи садои дилҳо, фаҳмо. Қади канали дигаритон биен, инами ки до обуна шавем. Ина ключу додум. Садои дилҳо, ба ссылкаҳои болото гиру делить кун, ака. Шаш нафар, хуш омадед. Садои дилҳо, ба як лайкай, дизлайкай монед гу. Вай дига телефон берун рафтагӣ. Уш бия мешам, ай бачам, ай вай. Фаҳмо, апаи Добрый. Фаҳмидум, апаҷон. Садои дилҳо ҳастӣ мада? Садои дилҳо ҳастӣ мада? Ман ҳастум, мега Хуршед. Раҳмат, шуморо табрик мекунам. Саломат бошед, акаи садои дилҳо. Акаи садои дилҳо, инами Хуршед Носиров до обуна ҳастен? Акаи Хуршед, шумода ҳастанд. Обуна шидагӣ. Акаи садои дилҳо, будрон қиссаи навро тамошо кунед, ҳатман маъқултон мешавад, умедворам. Будрон камтар дастгирӣ кунед, инами ссылкаи закрепита. Видеои навомай. Дӯстон, видеои навро дастгирӣ кунед, ссылкаи закрепитай. Ҳастум, мега садои дилҳо. Садои дилҳо. Обуна бошен, инами ссылкаи закрепида як хабар гирен. Видеои нав. Садои дилҳо омада обуна шав мега добрый день. Гап нест мега Хуршед. Садои дилҳо инами добрый деньда обуна шав ҳатман мешавад. Салом алейкум бародаро, ҳамин канали мада подписаться кунед. Манам подписаться мекунам ҷошта. Будурен садои дилҳо инами добрый деньда обуна шавед, ҳатман обуна мешаванд. Хуш омадем 5 нафар. Обуна шавем мешавам то охир мега РЛТЖ. Обуна шавем инами РЛТЖда ҳатман мешаванд. Садои дилҳо шудам бо зангулаш. Садои дилҳо ина бе добрый день обуна шудам. Шумо ҳам шавед. Қати лайку зангулаш. Ина ссылкаи апаи добрый. Дӯстон ба ссылкаи болотона кур кунен. Апаи добрый садои дилҳо. Айсар ссылка моне ссылкаи боло рафтагире кур кунед. Садои дилҳо шудам шав мега. Садои дилҳо инами РЛТЖда обуна шавед, ба добрый деньда обуна шавед, ҳардушон обуна шудан шумода. Обуна шавем мешавам то охир мега садои РЛТЖ. РЛТЖ ссылкаи болоро кур кунед акаҷон, бахшиш мада соат кам медиҳад. Садои дилҳо рафтак чӣ? Садои дилҳо киҷо шудӣ? Акаи садои дилҳо киҷо шудӣ? Дӯстон як дастгирӣ кунед. Соатҳои ютубам 5500 соат шуда, лекин 100 подписчикда мондум. 878 подписчик дорад ака. РЛТЖ инами видео қити инами 5500 шудаи соато. Салом алейкум бародаро, кадом обуна мешавам. Барам баш канал ме. Садои дилҳо, акаҷон ссылкаи болотонро кур карден. Ина биё садои дилҳо 8 канал қитша, ман ҳозир 8 канал қит мешавам. Агар набошӣ обуна шав. Салом алейкум, идотон муборак шава. Шуҳрат ТВ. Ва алейкум барсалом. Иди шумо муборак бошад. Хуш омаден Шуҳрат ТВ акаҷон. 9 нафар хуш омаден. Апаҳо, акаҳо хуш омаден 9 нафар. Садои дилҳо агар қити каналот набошӣ биё мад обуна шав. Садои дилҳо шудам коммент мондум мега. Садои дилҳо инами РЛТЖда обуна шав, ба инами апаи добрый деньда обуна шав. Созен хубе ҳамаксе. Ёсаминҷон хуш омадӣ апа. Созакен, хубакен, тинҷакен, шукронаи Аллоҳ. Акаи Шуҳрат, худтон созен, саломатиҳо соз акаҷон. Апаи Ёсаминҷон хуш омадем. Шуҳрат обуна шав мега Хуршед. Шукри Худо созем, шумо созен тенҷе мега апаи Добрый. Акаи Шӯҳрат инамин Хуршед обуна шавем, мешавам ҳатман обуна. Садои дилҳо инами арлатиҷи қити инами апаи Добрыйда обуна шиден. Шӯҳрат ссылкат мега. Акаи Шӯҳрат ссылкатонро партоен. Добрый день, Шӯҳрат обуна шавед, ман ҳам мешавам мегӯям апаи Добрый. 118 шудем Хуршедҷон. Акаи Шӯҳрат ссылкатонро партоен, обуна мешавам ҳозир. Парто мега, раҳмат мега Хуршед. Апаи Добрый ссылкатонро партоен, акаи Шӯҳрат пурсидеса ссылкара. Добрый день, обуна шудам, ту ҳам обуна шав. Апаи Добрый день, шумода барвақттар обуна шуда будам. Садои дилҳо апаи Добрый шидагӣ инами арлатиҷидам обуна шав, обуна шидай ака. Будро обуна шав акаи садои дилҳо. Дӯстон, баъд инами ссылкаи закрепитам хабар гирен, садои дилҳо акаи Шӯҳрат хабар гирен, видеои навай. Қиссаи беҳтарина. Городок, салом алейкум, иди фитр муборак дӯстони азиз мега. Ва алейкум ассалом городок, хуш омадед. Ба шумо муборак бошад городок. Хуш омадед ака. Садои дил биё дастгирӣ кунед, биё дастгирӣ кунед мега. Шӯҳрат ТВ ссылка мо мега. 406 шудум зангулаш хит мега акаи Шӯҳрат. Дӯстон, будро инами ссылкаи закрепида як хабар гирен, садои дилҳо акаи Шӯҳрат городок қиссаи навай лайкай комментай монед ку. Арлатиҷи садои дилҳо Шӯҳрат городок будро инами ссылкаи закрепида як бор хабар гирен, илтимос ҳаматон. Раҳмат Шӯҳратҷон мега. Ина ссылкаи акаи Шӯҳрат, будро дастгириш кунед. Акаи Шӯҳратҷон инами ссылкаи закрепида хабар гирен, лайку коммент монед, яке просмотр гира. Городок кулиштон додум ака. 62 лайк ака. Раҳмат акаи городок, хуш омадед, зинда бошед. Акаи городок бахшиш инами ссылкаи закрепида як бор хабар гирен. Шӯҳрат 768 шудум мега. Акаи Хуршед. Дӯстон, ҳама касе медро инами ссылкаи закрепида хабар мегирем. Раҳмат барои лайкҳо. 700 Шӯҳрат 769 шудум, шудум шав брат мега арлатиҷи. Садои дилҳо гиҷо шуден акаи арла инами қиссаи нава гӯш кунед, ссылкаи закрепида. Будро яқа дастгиримон кунед ҳаматон. То охира бесен додарҷон мега. Апаи Добрый день. Дӯстон, будро инами ссылкаи закрепида як бор хабар гирен, садои дилҳо Шӯҳратҷон городок арлатиҷи 4 нафарем. Будро яқа просмотр гира. 1000 подписчик дорум, лекин результати соз нест, айними просмотрро нашуд. Ман ҳастум ака мега. Партоку ссылкаш ина закрепида, ина вози бо мепартом. Будро инами қиссаи нав. Будро як дастгирӣ кунем, ҳаматон хоҳиш. Ина ман навистум. Городок 190 шудум, шав брат мега. Ина ман ссылкаша партофтум. Городок арлатиҷи садои дилҳо будро ин хабар гирен. Қиссаи нав. Админ ман то охара ҳастум ё не? Инами акаи Хуршеда ман рости гап гап надорум. Мин надорум акаи Хуршед. Ҳама вақт дастгирӣ мекунанд, ина эфирон меоянд ё вақте клип мепартом медоранд, коммента чанд канал доранд, дастгирӣ мекунанд, подлиса мекунанд. Садои дилҳо ссылкаҳои болоро кур кунед ака. Арла партоку мега ссылка. Акаи Шӯҳрат садои дилҳо брат ман ҳастум шумода бепарво бош мега. Арла шуду мега городок. Городок арла будро инами ссылкаи закрепида як бор хабар гирен. Марам ҳатман хабартон мекунам инами видео партофтем. Садои дилҳо сообщение шумо наомад. Шумо чанд шиден, додарум мега. Садои дилҳо шиден инами апай добриде. Обуна шавем мешам то охире. Арлатиҷи городок ссылкаи болотон гирен удалить кунед. Шудум мега садои дилҳо. 880 шиди зангулаш хити мега. Арлатиҷи 880 шиди эка. 406 шид мега садои дилҳо. Садои дилҳо акаҷон ссылкаи закрепита як бор хабар гирен. Будрон як бор. Ина бисёрито ман хабар мегирам, ягон та дастгирӣ намекунем бисёрит. Акай Хуршед ки ҷо шиден ака? Обуна шавем мешам то охире. Арлатиҷи акаҷон ссылкаото болоти кур кун. Бахшиш. Городок шумо ҳам ссылкаи болоро кур кунед ака. Садои дилҳо шумо ҳам ссылкатон бисёриш боло рафта. Апай добри ссылкатонро кур кунед апайҷон. Ина акай Шӯҳрат апай добри ден Хуршед ссылкаҳошонро кур кардаистанд. Городок шав брат интизорум мега. Городок инаме арлатиҷида обуна шавед. Ина будрон якдигарро дастгирӣ кунем 5 нафар. Ключи меро гирифти админ. Ҳо, ссылкаи болото ака удалить кун, баъд ключи тиюм охи. Чанд ссылкаат боло рафта, мада соат кам мета. Инами ссылка бисёр мепартоем, мада соат кам мета. Гирен айсар монен, ҳеҷ гап нест. Ссылкаи болоро кур кунем, ключито метум. Ягон одами нав омад, ҳой бигӯ, майли ака Хуршед. Ссылкаи болоро кур кунем, баъд ключито метум. Ака бахшишам метум. Мада соат кам мета. Неми 10 ссылка зиёд боло рафта яке алда. Ина ҳозир ҳисобшон мекунем. 1, 2, 3, 4, 5. Хуш омадед ки Ҷураев. Хуш омадем 7 нафар. Салом ва алайкум бар салом. Акай Идрис хуш омадед. Чо кардӣ? Ҳечи акай Ҷураев. Акай Идрис ключи гирен ака. Созен хубен. Идо муборак бошад дӯстон ака ва апаҳо. Акай Идрис инами ссылкаи закрепита хабар гирен ака. Ключ додум ку ака. Акай Идрис инами ссылкаи закрепита хабар гирен. А бачи ключи мерате ссылкаото кур кардӣ акай арлатиҷи ссылкаот бисёр рафта охе. Ключ кани? Ключ нест акай Ҷураев. Ссылкаи бисёр напартоем. Ссылкаи болоро кур кунед. Иними кадоми ссылкаи боло рафта кур намекунад, ключша мегирам. Бахшиша ҳама. Майли. Ина ключро додум ака. Ака Ҷураев. Ключро бигир. Акаи Идрис ссылкаи болоро хабар кунед, закрепита видеои навай будроен. Иқа дастгирӣ кунед. Ҳашт нафар хуш омадед. Бародарон як дастгирӣ кунед, миннатдор мешавам. Будрон якдигарро дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба инами ссылкаи закрепитам хабар гирем видеои нава. Як ключ қитӣ чӣ кор карда мешавад? Ссылка партофта мешавад. Ака Ҷураев ссылка мепартояд. Ин хеле ссылка мепартояд. Акаи Ҷураев инами ссылкаи закрепита хабар гирем. Акаи Идрис шумоам хабар гирем, акаҷон. Акаи Шуҳрат ҳаматон хабар гирем. Ман намедонам, ман намедонам, фаҳмо. Дӯстон, ба ссылкаҳои болорафтагиро гирем, кур кунем, айсар ссылка партоем. Ё Раб, Аллоҳ шудум шав. Ё Раб, ё Аллоҳ шудум шав. Мега акаи Идрис РЛТЖ-да обуна шавем. Ҷураев омада шавем, мега. Акаи Ҷураев инами апаи Добрый день-да обуна шавем. Дӯстон, ҳамакиса будро инами ссылкаи закрепитам хабар гирем. Ҷураев будро ссылката подписаться қити зангулаш мега. Ҷураев рафт, акаи Хуршед. Дӯстон, марам эфира мекушам. Айма ина 4 соат шуд эфир дем. Бахшиш ҳаматон. Эфира мекушам, дӯстон. Дар паноҳи Худо бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Хайр, дӯстон, акаи Хуршед ҳатман менависем ин мода. Ҷураев рафт. Ҳо, апаи Добрый Ҷураев рафт. Майли, хайр, майли, апаи Добрый, дар паноҳи Худо бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, апаҷон. Боз биёен тарафҳои мо. Ина 4 соат шуд эфир дем. Камтар бефера шудум. Хайр, дӯстон, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Эфира мекушем. Ташаккури зиёд. Саломат бошед, апаи Добрый день, апаҷон. Дар паноҳи Худо бошед. Боз биёен тарафҳои мо. Хайр, дӯстон, апа, ака. Акаи Хуршед, дар паноҳи Худо бошед, акаҷон. Раҳмат барои дастгиритон, миннатдорам, ака.